اینجا حجتخانه میشود. خوب دلش میریم. اینجا یک کامناتای دیگه، اینجا یک کامناتای دیگه. این євро азиатский стиль خط کردگی هم دوستان عزیز. євро азиатский стиль خط کردگی هم. خوب اینجا میتوانیم یگان столмони یا یگان چیمونی اینجا را как ошхона бори, ош авхота мехирем. Инҷа кухняша. Кухняш беҳад зура. Наздики хона да, наздики дом да. Ина нигоҳ кунед. Донишгоҳи давлати Бохтар. Ина ба номи Носири Хисрав. Ба номи Носири Хисрав. Ина донишгоҳ. Инҷа центри шаҳри Бохтар ай. Метавонед ина бинед. Хонаҳо ҳам спартусагӣ ай. Потолокҳоро ина нигоҳ кунед. Даро ҳамаш хайтек як намуда, ҳамаш сафед ай. Даро. Хуб, исмаш, дӯстони азиз, исмаш полностью меҳмонхона. Меҳмонхона я меҳмонтон меояд. Хуб, мақсади гапи мо чия яка? Мо ҳамин хонаро ҳамхе қабул кардем, ҳамхе гирифтем. Каси бубра ҳамхе метем. Ламинатша хидаш мезана, абои мезана, чӣ мисунша хидаш мекунад. Беҳад хонаи зураи чоткияй хитон десте. Фақат ҳамин полуш мондагия, абоиш мондагия, санузилош мондагия. Санузил яъне ки унитаз, ванна хеле ки маъқули дилтон мешавад. Хуб, исм медроем ози як хонаи дигай. Фаҳмиши ман хати ё ки ҳамин мақсади ман хати чӣ хел хона кунам. Инҷа спальня бояд шавад. Инҷа спальня бояд шавад. Дӯстони азиз, барои чӣ ман ира гуфтестам? Ҳозир ман шуморо мефаҳмонам барои чӣ. Байна дурахшон ҳам доступна. Ай ҳамис байна дурахшон ҳам доступна. Ай ҳамис мебинед, тамоми хурвана мебинед, застои кора мебинед, ҳамаи хонаи заминакира мебинед, ҳамаро мебинед. Прохожкаш, масъалаи прохожкаш ҳамин медроем ку. Чанд қай ки мо бисёр билета фурӯхтем, ҳамақа тезтар финал мешавад. Дӯстони азиз, билета гирифтан гирем. Билет ҳаст, ягон хивай накунем, билет ҳаст. Билет ҳамада мераса 50,000 донаи количествои билетон. Билет тестай. Барои дастгиритон бояд бурдига ҳазор раҳмат. Хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Номери ягай. И 4 дар хонаай. Устол навайна бромадан рафтам, потолокро бинед. Ина марамат натижной потолок исуса ҳама. Ина яким хонаш медроем. Дӯстони азиз. Инихе яким хонашай. Инҷа ин хона 4 дар хонаай, 2 ванна, 2 туалет дора. Якта душовои ванна туалет, якта душовои ванна туалет. Ина инҷа каси зад ҳамихе мегирад. Ина инҷа холияи ваннашай. Ваннаи холи. Душовоиш. Инҷаш ҳоҷатхонаи дӯстони азиз. Инҷа ҳоҷатхона мешавад. Хуб, дальше мерем. Инҷа як комнатаи дигай. Инҷа як комнатаи дигай. И евроазиатский стиль хати кардаги ам дӯстони азиз. Евроазиатский стиль хати кардаги ам. Хуб, инҷа метавонем ягон столмони ё ягон чимони инҷа как ошхона бори, авхота мехирем. Инҷа кухняша. Кухняш беҳад зура. Наздики хона да, наздики дом да. Ина нигоҳ кунед. Донишгоҳи давлати Бохтар. Ина ба номи Носири Хисрав. Ба номи Носири Хисрав. Ина донишгоҳ. Инҷа центри шаҳри Бохтар ай. Метавонед ина бинед. Хонаҳо ҳамаш жалю спартусагӣ ай. Потолокҳоро ина нигоҳ кунед. Даро ҳамаш хайтек як намуда, ҳамаш сафед ай. Даро. Хуб, исмаш, дӯстони азиз, исмаш полностью меҳмонхона. Меҳмонхона я меҳмонтон меояд. Хуб, мақсади гапи мо чия яка? Мо ҳамин хонаро ҳамхе қабул кардем, ҳамхе гирифтем. Каси бубра ҳамхе метем. Ламинатша хидаш мезана, абои мезана, чӣ мезана, усунша хидаш мекунад. Беҳад хонаи зураи чоткияй хитон десте. Фақат ҳамин полуш мондагия, абоиш мондагия, санузилош мондагия. Санузил яъне ки унитаз, ванна хеле ки маъқули дилтон мешавад. Хуб, исм медроем ози як хонаи дигай. Фаҳмиши ман хати ё ки ҳамин мақсади ман хати чӣ хел хона кунам. Инҷа спальня бояд шавад. Инҷа спальня бояд шавад. Дӯстони азиз, барои чӣ ман ира гуфтестам? Ҳозир ман шуморо мефаҳмонам барои чӣ ман ин гапро гуфтестам. Инҷа спальня шава ку.
اینجا بو توالت داره. این کامناتا بو توالت داره. توالت و واننا داره. اینی اوینای جالس میشوه. اینجا دوشوی میشوه. اینجا وقت برای دوش کردگی. بالکن چرا برای وقت دوش کردگی. اینجا سانوزل اونیتاز میشوه. اینا سانوزلش تیاره. خوب ترمیکس میمونه چی میمونه همش تیاره. انا ایسنم نگاه کنید اوینا نگاه کنید ایسنم دانشگاه. نوسری خسرو. центри Қырғыз ҳама ҷо баниса ина дурахшон ҳама чи доступне. Ай ҳамиса мебинӣ, тамоми Қурғона мебинӣ, застои кӯра мебинӣ, ҳамаи хонуи заминакира мебинӣ, ҳамара мебинӣ. Прохожкаш масъалаи прохожкаш ҳами медроин ку. Дӯстони азизам медроин. Представед кунед, ина айдар дромади. Михи хона дори, ламината хадат кади, абоя зади. Ҳамхи хонаи зур дори. خیلی مدروی اینجا یکان شکاف گاردیروب نمیمونی. اینجا خشرو یکان کریسلا و ستولیکا یکان چی میمونی زمانوی ده. جو کشوده کانورالین پارتوفتاگیه. خیلی خونه را کسی خونه را زد دم میگیره. لوبوی خونه را جالس دوره. لوسترا پوسترا پتاوک همش تیاره. اکو اوینده ده یا خیلی جالس نمیفروش. اوینده ده اینا. خون نیستیو. Полный рост, металлонекина, оянда да, нехи там. Ойнош калон-калонай барои гудакои майда недоступния. Хулоса гап дӯстони азиз, билетҳо рафтестанд, 1000 раҳмат барои дастгиритон, 1000 раҳмат барои дастгиритон. Ҳамин обуна шавен, видеоро гирен, поделиться кунед. Чанд қай ки мо бисёр билета фурӯхтем, ҳамоха тестар финал мешавад дӯстони азиз, билета گرفتن بلیت هست یکون خیلی نکنیم بلیت هست بلیت همه میرسه 50,000 دونه کالچیستای بلیتمون بلیت هست رفته است برای دستگیریتون باید بردگی 1000 رحمت خوش آمدین با کانال من از توجیکستان نمری خونه نمری یگای ассалому алайкум хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон дӯстони азиз шумо нағзен созен саломатиётон нағзай ини квартираи мо номери ягай душа нишон додем сеша нишон додем чорша нишон додем номери ягай бо панҷшам нишон метем хуб ини квартирае ки ҳозир мо дар омадем ина сиёмка кардестем и 4 дар хонае устол навайна бир омадан рафтам потолокро бинен ина марамат натижной потолок Исуса ҳама ина яким хонаш медурем дӯстони азиз ини хе яким хонашай иҷа и хона 4 дар хонае 2 ванна 2 туалет дора якта душовои ванна туалет якта душовои ванна туалет инам ҷа каси зад ҳама хе мегирад инам ҷа холияи ваннашай ваннаи холи душовоиш иҷаш ҳоҷатхонае дӯстони азиз иҷа ҳоҷатхона мешавад хуб дальше мерем комнатаи дигар яъне як комнатаи дигар и евроазиатский стиль хати кардагиам дӯстони азиз евроазиатский стиль хати кардагиам хуб иҷа метавонем ягон столмоне ё ягон чимоне иҷа как ошхона боре ош авхота мехирем иҷа кухняшай кухняш беҳад зурай наздики хонада наздики домда ина нигоҳ кунед донишгоҳи давлати бохтар ина ба номи носири хисрав ба номи носири хисрав ина донишгоҳ иҷа центри шаҳри бохтарай метавонед ина бинед хонаҳо ҳамаш жалюз партофтагиай потолокро ина нигоҳ кунед даро ҳамаш қайтек як намуда ҳамаш сафеда даро хуб исмаш дӯстони азиз исмаш
полностью меҳмонхона я меҳмонтон меояд. хуб мақсади гапи мо чия якам? мо ҳамин хонаро ҳам ки қабул кардем, ҳам ки гирифтем, каси бубура ҳам ки метем, ламинатша худаш мезана, абои мезана, чӣ мезана, усулша худаш мекунад. беҳад хонаи зураи чоткияй хитон десте. фақат полуш мондаги, абоиш мондаги, санузилош мондаги. санузил яъне ки унитаз, ванна хеле ки маъқули дилтон мешавад. хуб исм медроем ози як хонаи дигар. фаҳмиши мақсади ё ки ҳамин мақсади мақсади чихи хона кунам, иҷа спальня бояд шавад. иҷа спальня бояд шавад. дӯстони азиз, барои чӣ ман ира гуфтестам? ҳозир ман шуморо мефаҳмонам барои чӣ ман гапро гуфтам. иҷа спальня шава ку, иҷа бо туалет дора. ин комната бо туалет дора. туалету ванна дора. ин оина жалес мешавад. иҷа душвой мешавад. иҷа выход барои душ кардагиам. балкончара барои выход душ кардагиам. иҷа санузил унитаз мешавад. ина санузилуш тайёр аст. хуб термикс мемонед, чӣ мемонед, ҳамаш тайёр аст. центри Қирғана баниса ина ҳама чӣ кухняе. ай ҳамиси мебинед, тамоми Қирғана мебинед, ора мебинед, ҳамаи хонаи заминакира мебинед, ҳамаро мебинед. масъалаи прахошкаш ҳамин медроен ку. дӯстони азиз, ҳамин медроен. представед кунед, гардромади. ин хона дорӣ, ламината худат кади, абоя зади. ин хонаи зур дорӣ, медрои, иҷа ягон шкаф гардероб намемонӣ. ин иҷа хушру ягон креслау, стол, стулика, ягон чӣ мемонӣ замонавӣ да. ҷо кушодай, канвралин партофтагиай. ҳай хонара каси хонара зад дам мегирад. любой хонаша жалез дорад. люстра, пустра, потолок ҳамаш тайёр аст. аку оянда да як хел жалеса намефураш. оянда да ина полный рост метавонем ки ина оянда да нехе тамошо кунем. ойнош калон-калонай барои кӯдакои майда недоступнянд. хулосаи гап, дӯстони азиз, билето рафтест. ҳазор раҳмат барои дастгиритон. ҳазор раҳмат барои дастгиритон. ҳамин видеоро гирен, поделиться кунед. чанд қай ки мо бисёр билета фурӯхтем, ҳамоқа тестат финал мешавад. дӯстони азиз, билета гирифтан гирен. билет ҳаст, ягон билет ҳаст. билет ҳама 50,000 донае количествои билетмон рафтестай. барои дастгиритон бояд раҳмат. хуш омадем ба канали Тоҷикистон. номери хона номери ягай. ассалому алайкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. дӯстони азиз, шумо нағзен созен, саломатиётон нағзай. ини квартираи мо номери ягай. душа нишон додем, сеша нишон додем, чорша нишон додем. номери ягай. панҷшам нишон метем. хуб ини квартирае ки ҳозир мо омадем ина сиёмка кардестем. и 4 дар хонаe. устол навайна бро омадан рафтам, потолокро бинен. ина натижной потолок исуса ҳама. ина якум хонаш медроем. дӯстони азиз, ини хе якум хонашай. иҷа и хона 4 дар хонаe, 2 ванна, 2 туалет дорад. якта душовои ванна туалет, якта душовои ванна туалет. инам ҷа кам мегирад. инам ҷа холияи ваннашай. ваннаи холӣ, душовоиш. иҷаш ҳоҷатхонаe, дӯстони азиз. иҷа ҳоҷатхона мешавад. хуб дальше мерем. иҷа як комнатаи дигар. и евроазиатский стил хати кардагиам, дӯстони азиз. евроазиатский стил хати кардагиам. хуб иҷа метавонен ягон стол монен ё ягон чӣ монен. иҷа как ошхона боре, овқатта мехӯрем. иҷа кухняшай. кухняш беҳад зурай. наздики хонада, наздики домда
ина нигоҳ кунед, донишгоҳи давлати Бохтар. Ина ба номи Хисрав, ба номи Носири Хисрав, ина донишгоҳ. Иҷа центри шаҳри Бохтар ай. Хона ина бинед. Хонаҳо ҳамаш партофтагӣ ай. Потолокора ина нигоҳ. Даро ҳамаш қайтек як намуда, ҳамаш сафед ай. Даро. Хуб, исинаш, дӯстони азиз, исинаш полностью меҳмонхона ай. Меҳмонхона я меҳмонтон меояд. Хуб, мақсади гапи мо чия якам? Мо ҳами хонаро ҳамхе қабул кардем, ҳамхе гирифтем. Каси бубра ҳамхе метем. Ламинатша хина, абои мезана, чӣ мезана, усул кунад. Беҳад хонаи зураи чоткияй, хитон десте. Фақат ҳамин полуш мондагия, абоиш мондагия, санузилош мондагия. Санузил яъне ки унитаз, ванна, чӣ хеле ки маъқули дилтон мешавад. Хуб, исм медроем ози як хонаи дигай. Фаҳмиши ман хати ё ки ҳамин мақсади ман хати чӣ хел хона кунам, иҷа спальня бояд шавад. Иҷа спальня бояд шавад. Дӯстони азиз, барои чӣ ман ира гуфтестам? Ҳозир ман шуморо мефаҳмонам барои чӣ ман и гапро гуфтестам. Иҷа спальня шава ку, иҷа бо туалет дора. И комната бо туалет дора. Туалету ванна дора. Ини ойнаай, и ойна жалюз мешавад. Иҷа душувой мешавад. Иҷа выход барои душ кардагиам. Балкончара барои выход душ кардагиам. Иҷа санузил унитаз мешавад. Ина санузилуш тайёр ай. Хуб, термикс мемонед, чӣ мемонед, ҳамаш тайёр ай. Ана ай исинам нигоҳ кунед, ай ойна нигоҳ кунед, исинам донишгоҳ ай. Носири Хисрав. Центри Қирғанай ҳама ҷо сайна ҳама чӣ доступна ай. Ай ҳамиси мебинед, тамоми Қурғона мебинед, застои кора, хонаи заминакира мебинед, ҳамара мебинед. Прахошкаша масъала кунед, ина Айдар дромади. Михи хона дори, ламината худат кади, абоя зади. ҳамхе хонаи зур дорӣ, хе медрой, иҷа ягон шкаф гардероб намемонӣ. Ин иҷа хушру ягон креславу стулика ягон чӣ мемонӣ замонавӣ. Ҷо кушодай, камвралин партофтагиай. Хай хонара каси хонара зад дам мегирад. Любой хонажа жалюз дорад. Люстра, пустра, потолок ҳамаш тайёр ай. Аку оянда да як хел жалюза намефураш. Оянда да ина. Полностью полный рост метавонад нехе тамошо кунед. Ойнош калон-калонай барои кӯдакои майда недоступниянд. Гап дӯстони азиз, билетҳо рафтестанд. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Ҳаме обуна шавен, видео гирен панел. Чанд қай ки мо бисёр билета фурӯхтем, ҳамоха тезтар финал мешавад. Дӯстони азиз, билета гирифтан гирен. Билет ҳаст. Ягон хивай накунем, билет ҳамада мераса 50 количествои билетмон. Билет ҳаст, рафтестай. Дастгиритон боя болига ҳазор раҳмат. Ба канали ман аз Тоҷикистон. Номери хона номери 1 ай. Ассалому алейкум ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, шумо нағзен созен, саломатиётон нағзай. Ини квартира номер 1 ай. 2ша нишон додем, 3ша нишон додем, 4ша нишон додем. Номери 1 ай. Бо 5шам нишон метем. Хуб. Ини квартирае ки ҳозир мо дор омадем. Ини хе якум хонашай. Иҷа и хона 2 ванна, 2 туалет дора. Якта душувои ванна туалет, якта душувои ванна туалет. Инам ҷа кас ки мегирад. Инам ҷа холияи ваннашай. Ваннаи холӣ. Душувоиш. Иҷаш ҳоҷатхонаи дӯстони азиз. Иҷа ҳоҷатхона мешавад. Хуб. Дальше мерем. Иҷа як дигай. Иҷа як комнатаи дигай. И евроазиатский стил хати кардагиам дӯстони азиз. Евроазиатский стил хати кардагиам. Хуб. Иҷа метавонен ягон стол монен ё ягон чӣ монен, иҷа как ошхона боре, авхоттар мехӯрен. Иҷа кухняшай. Кухняш беҳад зурай. Наздики хонада, наздики домда. Ина нигоҳ кунед, донишгоҳи давлати бо ина ба номи Носири Хисрав. Ба номи Носири Хисрав. Ина донишгоҳ. Иҷа центри Бохтар ай. Метавонед ина бинед. Но ҳамаш жалюз партофтагӣ ай. Потолокора ина нигоҳ кунед, даро ҳамаш қайтек як намуда дай даро. Хуб,
Иснаш, дӯстони азиз, иснаш полностью меҳмонхона я меҳмонтон меояд. Хуб, мақсади гапи мо чия якам? Мо ҳамин хонаро ҳам ки қабул кардем, ҳам ки гирифтем. Касе ки метем, ламинатша худаш мезана, чӣ мезана, усунша худаш мезана. Беҳад хонаи зураи чоткияй, хитон дестей. Фақат ҳамин полуш мондагия, абоиш мондагияй, санузилош мондагияй. Санузил яъне ки унитаз, ванна хеле ки маъқули дилтон мешавад. Хуб, исм медроем ози як хонаи дигар, фаҳмиши мақсади ё ки ҳамин мақсади мақсади чӣ хел хона кунам, иҷа спальня бояд шавад. Иҷа спальня бояд шавад. Дӯстони азиз, барои чӣ мо ира гуфтестам? Ҳозир ман шуморо мефаҳмонам барои чӣ ман ин гапро гуфтестам. Иҷа спальня шавад ку, иҷа бо туалет дорад. Ин комната бо туалет дорад. Туалету ванна дорад. Ини ойна жалез мешавад, иҷа душвой мешавад. Иҷа выход барои душ кардагиам. Балкончара барои выход душ кардагиам. Иҷа санъат нигоҳ кунед, исмам донишгоҳ Носири Хисрав. Центри Қирғана ҳама ҷо байни дурахш ҳама чӣ даступне. Ай ҳамис мебинед, тамоми Қурбона мебинед, застуи кӯра мебинед, ҳамаи хонаи заминакира мебинед, ҳамара. Прахошкаш, масъалаи прахошкаш ҳамин медроен ку. Дӯстони азиз, медроен. Представед кунед, ин Айдар дромади. Ҳамхи хона дорӣ, ламината худат абоя задӣ. Ҳамхи хонаи зур дорӣ, хе медрои, иҷа ягон шкаф гардероб намемонӣ. Ин иҷа хушру ягон креслау, стол, стулика ягон чӣ мемонӣ замонавӣ да? Ҷо кушодай, камвралин партофтагияй. Хай хонара каси ин хонара зад дам мегирад. Лӯбажа жалез дорад. Люстра, пустра, потолок ҳамаш тайёрай. Аку оянда да як хел жалеза намефураш. Оянда да ина. Полный рост метавонем ки ина оянда да нехе тамошо кунем. Ойнош калон-калонай барои кӯдакои майда недоступнеам. Хулосаи гап, дӯстони азиз, билетҳо рафтестанд. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Ҳамин обуна шавен, видеоро гирен, паден. Чанд қай ки мо бисёр билета фурӯхтем, ҳамоқа тестат финал мо мешавад. Дӯстони азиз, билета гирифтан гирен. Билет ҳаст. Ягон хивай накунем, билет ҳаст. Билет ҳамада мераса 50,000 донаи количествои билетмон. Билет ҳаст, рафтестай. Гиритон боя болига ҳазор раҳмат. Хуш омадем ба аз Тоҷикистон. Номери хона Ягай. Ассалому алайкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, шумо нағзен созен, саломатиётон нағзай. Ини квартираи мо номери Ягай. Душа нишон додем, сеша нишон додем, чорша нишон додем. Номери Ягай. Бо панҷшам нишон метем. Хуб, ини квартирае ки ҳозир мо дар омадем ина сиёмка кардестем. И 4 дар хонае. Устол навайна бро омадан рафтан, потолокро бинен. Ина натяжной потолок, Исуса ҳама. Ина яким хонаш медроем, дӯстони азиз. Инихе яким хонашай. Иҷа ин хона 4 дар хонае, 2 туалет дорад. Якта душовои ванна туалет, якта душовои ванна туалет. Инам ҷа каси зад ҳамахе мегирад. Инам ҷа холияи ваннашай. Ваннаи холӣ, душовоиш. Иҷаш ҳоҷатхонае, дӯстони азиз. Иҷа ҳоҷатхона мешавад. Хуб, дальше мерем. Иҷа як комнатаи дигар. И евроазиатский стил хати кардагиам, дӯстони азиз. Евроазиатский стил хати кардагиам. Хуб, иҷа метавонен ягон стол монен ё ягон чӣ монен, иҷа как ошхона боре, авқотта мехӯрем. Иҷа кухняшай. Кухняш беҳад зурай. Наздики хонада, наздики домда. Ина нигоҳ кунед, донишгоҳи давлати Бохтар. Ина ба номи Носири Хисрав. Ба номи Носири Хисрав. Ина донишгоҳи центри шаҳри Бохтарай. Метавонед ина бинед. Хонаҳо ҳамаш жалез пард. Потолокро ина нигоҳ кунед. Даро ҳамаш хайтек, ҳамаш сафедай. Даро. Хуб, исмаш, дӯстони азиз, исмаш
полностью меҳмонхонаи. Меҳмонхона я меҳмонтон меояд. Хуб, мақсади гапи мо чия якам? Мо ҳамин хонаро ҳам ки қабул кардем, ҳам ки гирифтем, каси буметем, ламинатша хидаш мезана, абуна чӣ мезана, усунша хидаш мекунад. Беҳад хонаи зураи чоткияй хитон десте. Фақат ҳамин полуш мондагия, абоиш мондагия, санузилош мондагия. Санузил яъне ки унитаз, ванна чӣ хеле ки маъқули дилтон мешавад. Хуб, исм медроем ози як хонаи дигай, фаҳмиши ман хати ё ки ҳамин мақсади ман хати чӣ хеле хона кунам, иҷа спальня бояд шавад. Иҷа спальня бояд шавад. Дӯстони азиз, барои чӣ ман ира гуфтестам? Ҳозир ман шуморо мефаҳмонам барои чӣ ман и гапро гуфтестам. Иҷа спальня шава ку, иҷа бо туалет дора. И комната бо туалету ванна дора. Ини ойнай, и ойна жалес мешавад, иҷа душувой мешавад. Иҷа выход барои душ кардагиам. Балкончара барои выход душ кардагиам. Иҷа санузил унитаз мешавад. Ина санузилуш тайёрай. Хуб, термикс мемонед, чӣ мемонед, ҳамаш тайёрай. Ана исинам нигоҳ кунед, ойна нигоҳ кунед, исинам донишгоҳай. Носири Хисрав. Центри Қирғанай ҳама ҷо баниса ина рахшон, ҳама даступнай. Ай ҳамиси мебинед, тамом мебинед, застойкора мебинед, ҳамаи хонаи заминакира мебинед, ҳамара. Прахошкаш, масъалаи прахошкаш ҳами медроен ку. Дӯстони азиз, ҳами медроен. Представед кунед, ина Айдар дромади. ҳамхи хона дорӣ, ламината хидат кади, абди. ҳамхи хонаи зур дорӣ, хе медрои, иҷа ягон шкаф гардероб намемонӣ. Ин иҷа хушру ягон креслау, стол, стулика ягон чӣ мемонӣ, замонавӣ да? Ҷо кушодай, камвралин партофтагияй. Ҳай хонара, каси и хонара зад дам мегирад. Люстра жалез дора. Люстра, пустра, потолок ҳамаш тайёрай. Аку ояндада яхел жалеса намефураш. Ояндада ина. полный рост метавонем ки ина ояндада нехе тамошо кунем. Ойнош калон-калонай барои кӯдакои майда недоступниянд. Хулосаи гап, дӯстони азиз, билетҳо рафтестанд. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Ҳамин видеоро гирен, поделиться кунед. Чанд қай ки мо бисёр билета фурӯхтем, ҳамоқа тестар финал мешавад. Дӯстони азиз, билета гирифтан гирен. Билет ҳаст, ягон хибарет ҳаст. Билет ҳамада 1000 донаи количествои билетон. Билет тестай барои дастгиритон бояд раҳмат. Хуш омадем ба канали Тоҷикистон. Номери ягай. Ассалому алайкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, шумо нағзен созен салмазай. Ини квартира номери 2ша нишон додем, 3ша нишон додем, 4ша нишон додем. Номери 1 бо 5шам нишон метем. Хуб, ини квартирае ки ҳозир мо дро омадем ина сиёмка кардестем. И 4 дар хонае. Устол навайна бро омадан рафтам, потолокро бинен, рамат натижной потолок исуса ҳама. Ина яким хонаш медроем, дӯстони азиз. Ини хе яким хонашай. Иҷа и хона 4 дар хонае, ана 2 туалет дора. Якта душувои ванна туалет, якта душувои ванна туалет. Инам ҷа каси зад ҳама хе мегирад. Инам ҷа холияи ваннашай. Ваннаи холи, душувоиш. Иҷаш ҳоҷат, дӯстони азиз. Иҷа ҳоҷатхона мешавад. Хуб, дальше мерем. Иҷа як комнатаи дигар. И евроазиатский стил хати кардагиам, дӯстони азиз. Евроазиатский стил хати кардагиам. Хуб, иҷа метавонен ягон стол монен ё ягон чӣ монен, иҷа как ошхона боре, авхотта мехӯрен. Иҷа кухняшай. Кухняш беҳад зурай. Наздики хонада, наздики домда. Ина нигоҳ кунед, донишгоҳи давлати Бохтар. Ина ба номи Носири Хисрав. Ба номи Носири Хисрав. Ина донишгоҳ. Иҷа центри шаҳри Бохтарай. Тавона ина бинед. Хона жалюз партофтагиай. Пата нигоҳ кунед, даро ҳамаш хайтек як намудай, ҳамаш сафедай даро. Хуб, исмаш, дӯстони азиз, исмаш полностью меҳмонхонае.
меҳмонхона я меҳмонтон меояд. хуб, мақсади гапи мо чия якан? Мо ҳамин хонаро ҳамхе қабул карда гирифтем. Каси бубра ҳамхе метем, ламина мезана, абои мезана, чӣ мезана, усунша хидиш ме. Беҳад хонаи зураи чоткияй хитон дестей. Фақат ҳамин полуш мондагияй, абоиш мондагияй, санузилош мондагияй. Санузил яъне ки унитаз, ванна чӣ хеле ки маъқули дилтон мешавад. хуб, исм медроем ози як хонаи дигаи фаҳмиши ман хати ё ки ҳамин мақсади ман хати чӣ хел хона кунам, иҷа спальня бояд шавад. Иҷа спальня бояд шавад. Дӯстони азиз, барои чӣ ман ира гуфтестам? ҳозир ман шуморо мефаҳмонам барои чӣ ман и гапро гуфтестам. Иҷа спальня шавад ку, иҷа бо туалет дора. И комната бо туалет дора. Туалету ванна дора. Ини ойнай, и ойна жалес мешавад. Иҷа душувой мешавад. Иҷа выход барои душ кардагиян. Балкончара барои выход душ кардагиян. Иҷа санузил унитаз мешавад. Ина санузилуш тайёрай. Хуб, термикс мемонед, чӣ мемонед, ҳамаш тайёрай. Ана аисинам нигоҳ кунед, ойна нигоҳ кунед, исинам донишгоҳай. Носири Хисрав. Центри Қирғанай ҳама ҷо байна дура ҳама чӣ тупнай. Ҳамиси мебинед, тамоми Қурғона мебинед, заст мебинед, ҳамаи хонаи заминакира мебинед, ҳамара мебинед. Прахошкаш, масъалаи прахошкаш ҳамин медроен ку. Дӯстони азиз, ҳамин медроен. Представед кунед, ина Айдар дромади. ҳамхи хона дорӣ, ламината хидат кади, абоя зади. ҳамхи хонаи зур дорӣ, ҳамхи медрои, иҷа ягон шкаф гардероб намемонӣ. Ин иҷа хушру ягон креславу стулика ягон чӣ мемонӣ, замонавӣ да? ҷо кушодай, канвралин партофтагияй. ҳай хонара каси хонара зад дам мегира. Любой хонаша жалез дора. Люстра, пустра, потолок ҳамаш тайёрай. Аку ояндада як хел жалеса намефураш. Ояндада ина. Полностью полный рост метавонем ки ина ояндада нехе тамошо кунем. Ойнош калон-калонай барои кӯдакои майда недоступниян. Хулосаи гап, дӯстони азиз, билетҳо рафтестан, ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Ҳамин обуна шавен, видеоро гирен, поделиться кунед. Чанд қай ки мо бисёр билета фурӯхтем, ҳамоха тезтар финал мешавад. Дӯстони азиз, билета гирифтан гирен. Билет ҳаст, ягон хивай накунем, билет ҳаст. Билет ҳамада мераса 50 000 донаи количествои билетмон. Билет ҳаст, рафтестай. Барои дастгиритон бо як бор дига ҳазор раҳмат. Хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Номери хона, номери ягай. Ассалому алайкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, шумо нағзен созен, саломатиётон нағзай. Ини квартираи мо номери ягай. Душа нишон додем, сеша нишон додем, чорша нишон додем. Номери ягай. Бо панҷшам нишон метем. Хуб, ини квартирае ки ҳозир мо дро омадем ина сиёмка кардестем. И 4 дар хонаай. Устон навайна бро омадан рафтан, потолокро бинен. Ина марамат натижной потолок Исуса ҳама. Ина яким хонаш медроем, дӯстони азиз. Ини хе яким хонашай. Иҷа и хона 4 дар хонаи 2 ванна, 2 туалет дора. Якта душувои ванна туалет, якта душувои ванна туалет. Инам ҷа каси зад ҳама хе мегирад. Инам ҷа холияи ваннашай. Ваннаи холи, душувоиш. Иҷаш ҳоҷатхонаи дӯстони азиз. Иҷа ҳоҷатхона мешавад. Хуб, дальше мерем. Иҷа як комнатаи дигай. Иҷа як комнатаи дигай. И евроазиатский стил хати кардагиян, дӯстони азиз. Евроазиатский стил хати кардагиян. Хуб, иҷа метавонен ягон стол монен ё ягон чӣ монен. Иҷа как ошхона боре, овқатта мехӯрен. Иҷа кухняшай. Кухняш беҳад зурай. Наздики хонада, наздики домда. Ина нигоҳ кунед, донишгоҳи давлати Бохтар. Ина ба номи Носири Хисрав. Ба номи Носири Хисрав. Ина донишгоҳ. Иҷа центри шаҳри Бохтарай. Метавонед ина бинед. Хонаҳо ҳамаш жалюз партофтагиай.
Потолокро ина нигоҳ кунед, даро ҳамаш қайтек як намудаи, ҳамаш сафедаи даро. Хуб, исмаш, дӯстони азиз, исмаш полностью меҳмонхона. Меҳмонхона я меҳмонтон меояд. Хуб, мақсади гапи мо чия якам? Мо ҳами хонаро ҳам ки қабул кардем, ҳам ки гирифтем, каси бубра ҳам ки метем, ламинатша худаш мезана, абои мезана, чӣ мезана, усунша худаш мекунад. Беҳад хонаи зураи чоткияй хитон дестем. Фақат ҳамин полуш мондагияй, абоиш мондагияй, санузилош мондагияй. Санузил яъне ки унитаз, ванна чӣ хеле ки маъқули дилтон мешавад. Хуб, исм медроем ози як хонаи дигаи, фаҳмиши ман хати ё ки ҳамин мақсади ман хати чӣ хел хона кунам, иҷа спальня бояд шавад. Иҷа спальня бояд шавад. Дӯстони азиз, барои чӣ ман ира гуфтестам? Ҳозир ман шуморо мефаҳмонам барои чӣ ман ин гапро гуфтестам. Иҷа спальня шавад ку, иҷа бо туалет дора. И комната бо туалет дора. Туалету ванна дора. Ини ойнай, и ойна жалюз мешавад. Иҷа душувой мешавад. Иҷа выход барои душ кардагиам. Балкончара барои выход душ кардагиам. Иҷа санузил унитаз мешавад. Ина санузилуш тайёрай. Хуб, термикс мемонед, чӣ мемонед, ҳамаш тайёрай. Ана аисинам нигоҳ кунед, ойна нигоҳ кунед, исинам донишгӯҳай. Носири Хисрав. Центри Қирғанай ҳама ҷо баниса ина Дурахшон, ҳама чӣ даступнае. Ай ҳамиса мебинед, тамоми Қурғона мебинед, застойкора мебинед, ҳамаи хонаи заминакира мебинед, ҳамара мебинед. Прахошкаш, масъалаи прахошкаш ҳами медроен ку. Дӯстони азиз, медроен. Представед кунед, ина Айдар дромади. Ҳамхи хона дорӣ, ламината худат кади, абоя зади. Ҳамхи хонаи зур дорӣ, ҳамхи медрои, иҷа ягон шкаф гардероб намемонӣ. Ин иҷа хушрӯ ягон креславу стулика ягон чӣ мемонӣ, замонавӣ да? Ҷо кушодай, канвралин партофтагияй. Ҳай хонара каси хонара зад дам мегирад. Любой хонаша жалюз дорад. Люстра, пустра, потолок ҳамаш тайёрай. Аку оянда да як хел жалюза намефураш. Оянда да ина. Полностью полный рост метавонем ки ина оянда да нехе тамошо. Ойнош калон-калонай барои кӯдакои майда недоступнеанд. Хулосаи гап, дӯстони азиз, билетҳо рафтестанд. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Ҳамин обуна шавен, видеоро гирен, поделиться кунед. Чанд қай ки мо бисёр билета фурӯхтем, ҳамоха теста финал мешавад. Дӯстони азиз, билета гирифтан гирен. Билет ҳаст, ягон хивай накунем, билет ҳаст. Билет ҳамада мераса 50 000 донаи количествои билетмон. Билет ҳаст, рафтестай. Барои дастгиритон бояд болига ҳазор раҳмат. Хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Номери хона, номери ягай. Ассалому алайкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, шумо нағзен, созен, саломатиётон нағзай. Ини квартираи мо номери ягай. Душа нишон додем, seша нишон додем, чорша нишон додем. Номери ягай. Бо панҷшам нишон метем. Хуб, ини квартирае ки ҳозир мо дро омадем ина сиёмка кардестем. И 4 дар хонае. Устол навайна бро омадан рафтам, потолокро бинен. Ина марамат натижной потолок исуса ҳама. Ина якм хонаш медроем, дӯстони азиз. Ини хе якм хонашай. Иҷа и хона 4 дар хонае, 2 ванна, 2 туалет дора. Якта душувои ванна туалет, якта душувои ванна туалет. Ина иҷа каси зад ҳама хе мегирад. Ина иҷа холияи ваннашай. Ваннаи холи, душувоиш. Иҷаш ҳоҷатхонае, дӯстони азиз. Иҷа ҳоҷатхона мешавад. Хуб, дальше мерем. Иҷа як комнатаи дигай. Иҷа як комнатаи дигай. И евроазиатский стил хати кардагиам, дӯстони азиз. Евроазиатский стил хати кардагиам. Хуб, иҷа метавонен ягон стол монен ё ягон чӣ монен. Иҷа как ошхона боре, овқотта мехӯрен. Иҷа кухняшай. Кухняш беҳад зурай.
наздики хонада, наздики домда ина нигоҳ кунед, донишгоҳи давлати Бохтар. Ина ба номи Носири Хисрав, ба номи Носири Хисрав, ина донишгоҳ, иҷа центри шаҳри Бохтарай. Метавонед ина бинед. Хонаҳо ҳамаш жалюз партофтагиай. Потолокҳоро ина нигоҳ кунед, даро ҳамаш қайтек як намудай, ҳамаш сафедай даро. Хуб, исмаш, дӯстони азиз, исмаш полностью меҳмонхонае. Меҳмонхона я меҳмонтон меояд. Хуб, мақсади гапи мо чия якам? Мо ҳамин хонаро ҳам ки қабул кардем, ҳам ки гирифтем, каси бубра ҳам ки метем, ламинатша худаш мезана, абои мезана, чӣ мезана, усунша худаш мекунад. Беҳад хонаи зураи чоткияй хитон десте. Фақат ҳамин полуш мондагия, абоиш мондагия, санузилош мондагия. Санузил яъне ки унитаз, ванна чӣ хеле ки маъқули дилтон мешавад. Хуб, исм медроем ози як хонаи дигай, фаҳмиши ман хати ё ки ҳамин мақсади ман хати чӣ хел хона кунам, иҷа спальня бояд шавад. Иҷа спальня бояд шавад. Дӯстони азиз, барои чӣ ман ира гуфтестам? Ҳозир ман шуморо мефаҳмонам барои чӣ ман и гапро гуфтестам. Иҷа спальня шава ку, иҷа бо туалет дора. И комната бо туалет дора. Туалету ванна дора. Ини ойнай, и ойна жалюз мешавад, иҷа душувой мешавад. Иҷа выход барои душ кардагиам. Балкончара барои выход душ кардагиам. Иҷа санузил унитаз мешавад. Ина санузилуш тайёрай. Хуб, термикс мемонед, чӣ мемонед, ҳамаш тайёрай. Ана аисинам нигоҳ кунед, ойна нигоҳ кунед, исинам донишгоҳай. Носири Хисрав. Центри Қирғанай ҳама ҷо баниса ина Дурахшон, ҳама чӣ даступнае. Ай ҳамиси мебинед, тамоми Қирғана мебинед, застойкора мебинед, ҳамаи хонаи заминакира мебинед, ҳамара мебинед. Прахошкаш, масъалаи прахошкаш ҳамин медроен ку. Дӯстони азиз, ҳамин медроен. Представед кунед, ина Айдар дромади. Ҳамхи хона дорӣ, ламината худат кади, абоя зади. Ҳамхи хонаи зур дорӣ, ҳамхи медрои, иҷа ягон шкаф гардероб намемонӣ. Ин иҷа хушрӯ ягон креславу стулика ягон чӣ мемонӣ, замонавӣ да? Ҷо кушодай, канвралин партофтагиай. Ҳай хонара каси хонара зад дам мегирад. Любой хонаша жалюз дорад. Люстра, пустра, потолок ҳамаш тайёрай. Аку ояндада як хел жалюза намефураш, ояндада ина. Полностью полный рост метавонем ки ина ояндада нехе мошо кунед. Ойнош калон-калонай барои кӯдакои майда недоступниян. Хулосаи гап, дӯстони азиз, билетҳо рафтестанд. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Ҳамин обуна шавен, видеоро гирен, поделиться кунед. Чанд қай ки мо бисёр билета фурӯхтем, ҳамоқа тестар финал мешавад. Дӯстони азиз, билета гирифтан гирен. Билет ҳаст, ягон хивай накунем, билет ҳаст. Билет ҳамада мераса 50,000 донаи количествои билетмон. Билет ҳаст, рафтестай. Барои дастгиритон бояд бор дига ҳазор раҳмат. Хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Номери хона, номери ягай. Ассалому алайкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, шумо нағзен созен, саломатиётон нағзай. Ини квартираи мо номери ягай. Душа нишон додем, сеша нишон додем, чорша нишон додем. Номери ягай. Бо панҷшам нишон метем. Хуб, ини квартирае ки ҳозир мо дро омадем ина сиёмка кардестем. И 4 дар хонаай. Устол навайна бро омадан рафтам, потолокро бинен. Ина марамат натижной потолок Исуса ҳама. Ина яким хонаш медроем, дӯстони азиз. Ини хе яким хонашай. Иҷа и хона 4 дар хонаи, 2 ванна, 2 туалет дора. Якта душувои ванна туалет, якта душувои ванна туалет. Инам ҷа каси зад ҳама хе мегирад. Инам ҷа холияи ваннашай. Ваннаи холи, душувоиш. Иҷаш ҳоҷатхонаи дӯстони азиз. Иҷа ҳоҷатхона мешавад. Хуб, дальше мерем. Иҷа як комнатаи дигай. Иҷа як комнатаи дигай.
И евроазиатский стиль хати кардагиам, дӯстони азиз. Евроазиатский стиль хати кардагиам. Хуб. Иҷа метавонен ягон стол монен ё ягон чӣ монен, иҷа как ошхона боре, ош авхота мехӯрен. Иҷа кухняшай. Кухняш беҳад зурай. Наздики хона да, наздики дом да. Ина нигоҳ кунед, донишгоҳи давлати Бохтар. Ина ба номи Носири Хисрав. Ба номи Носири Хисрав. Ина донишгоҳ. Иҷа центри шаҳри Бохтарай. Метавонед ина бинед. Хонаҳо ҳамаш жалюз партусагиай. Потолокора ина нигоҳ кунед. Даро ҳамаш қайтек як намудай, ҳамаш сафедай. Даро. Хуб. Исмаш, дӯстони азиз, исмаш полностью меҳмонхонае. Меҳмонхона я меҳмонтон меояд. Хуб. Мақсади гапи мо чия яка? Мо ҳамин хонаро ҳам ки қабул кардем, ҳам ки гирифтем, каси бубра ҳам ки метем, ламинатша худаш мезана, абои мезана, чӣ мезана, усуша худаш мекунад. Беҳад хонаи зураи чоткияй, хитон десте. Фақат ҳамин полуш мондагия, абоиш мондагия, санузилош мондагия. Санузил яъне ки унитаз, ванна хеле ки маъқули дилтон мешавад. Хуб, исм медроем ози як хонаи дигар, фаҳмиши ман хати ё ки ҳамин мақсади ман хати чӣ хел хона кунам, иҷа спальня бояд шавад. Иҷа спальня бояд шавад. Дӯстони азиз, барои чӣ ман ира гуфтестам? Ҳозир ман шуморо мефаҳмонам барои чӣ ман и гапро гуфтестам. Иҷа спальня шава ку, иҷа бо туалет дора. И комната бо туалет дора. Туалету ванна дора. Ини ойнай, и ойна жалюз мешавад. Иҷа душувой мешавад. Иҷа выход барои душ кардагиам. Балкончара барои выход душ кардагиам. Иҷа санузил унитаз мешавад. Ина санузилуш тайёрай. Хуб, термикс мемонед, чӣ мемонед, ҳамаш тайёрай. Ана исинам нигоҳ кунед, ойна нигоҳ кунед, исинам донишгоҳай. Носири Хисрав. Центри Қирғанай ҳама ҷо баниса ина дура ҳама чӣ. Ай ҳамиси мебинед, тамоми Қурғана мебинед, застои кора, хонаи заминакира мебинед, ҳамара мебинед. Прахошкаш, масъалаи прахошкаш ҳами медроен ку, дӯстони азиз медроен. Представед кунед, ина Айдар дромади. ҳамхи хона дорӣ, ламинат ди, абоя зади, ҳамхи хонаи зур дорӣ, хе медрои, иҷа ягон шкаф гардероб намемонӣ. Ин иҷа хушру ягон креслау, стол, стулика ягон чӣ мемонӣ замона. ҷо кушодай, кавралин партофтагиай. Хай хонара каси хонара зад дам мегирад. Любой хонажа жалюз дора. Люстра, пустра, потолок ҳамаш тайёрай. Аку оянда да як хел жалюза намефураш. Оянда да ина. Полностью полный рост метавонем ки ина оянда да нехе тамошо кунед. Ойнош калон-калонай барои кӯдакои майда недоступниянд. Хулосаи гап, дӯстони азиз, билетҳо рафтестанд. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Ҳамин обуна шавен, видеоро гирен, поделиться кунед. Чанд қай ки мо бисёр билета фурӯхтем, ҳамоха тезтар финал мешавад. Дӯстони азиз, билета гирифтан гирен. Билет ҳаст. Ягон хивай накунем, билет ҳаст. Билет ҳамада мераса 50,000 донаи количествои билетон. Билет ҳаст, рафтестай. Барои дастгиритон бо як бор дига ҳазор раҳмат. Хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Номери хона, номери ягай. Ассалому алайкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, шумо нағзен созен, саломатиётон нағзай. Ини квартираи мо номери ягай. Душа нишон додем, сеша нишон додем, чорша нишон додем. Номери ягай. Бо панҷшам нишон метем. Хуб. Ини квартирае ки ҳозир мо дро омадем ина сиёмка кардестем. И 4 дар хонае. Устол навайна бро омадан рафтам, потолокро бинен. Ина марамат натижной потолок Исуса ҳама. Ина яким хонаш медроем, дӯстони азиз. Ини хе яким хонашай. Иҷа и хона 4 дар хонае, 2 ванна, 2 туалет дора. Якта душувои ванна туалет, якта душувои ванна туалет. Ина иҷа каси зад ҳама хе мегирад. Ина иҷа холияи ваннашай.
ваннаи холӣ, душвӯиш. Иҷаш ҳоҷатхонаи дӯстони азиз. Иҷа ҳоҷатхона мешавад. Хуб, дальше мерем. Иҷа як комнатаи дигар. Иҷа як комнатаи дигар. И евроазиатский стил хати кардагиам дӯстони азиз. Евроазиатский стил хати кардагиам. Хуб, иҷа метавонем ягон стол монем ё ягон чӣ монем. Иҷа как ошхона боре, овқатта мехӯрем. Иҷа кухняшай. Кухняш беҳад зурай. Наздики хонада, наздики домда. Ина нигоҳ кунед. Донишгоҳи давлати Бохтар. Ина ба номи Носири Хисрав. Ба номи Носири Хисрав. Ина донишгоҳ. Иҷа центри шаҳри Бохтарай. Метавонед ина бинед. Хонаҳо ҳамаш жалюз партофтагиай. Потолокора ина нигоҳ кунед. Даро ҳамаш қайтек як намудай, ҳамаш сафедай. Даро. Хуб, исмаш, дӯстони азиз, исмаш полностью меҳмонхонае. Меҳмонхона я меҳмонтон меояд. Хуб, мақсади гапи мо чия яка? Мо ҳамин хонаро ҳамхе қабул кардем, ҳамхе гирифтем. Каси бубра ҳамхе метем. Ламинатша худаш мезана, абои мезана, чӣ мезана, усунша худаш мекунад. Беҳад хонаи зураи чоткияй, хитон десте. Фақат ҳамин полуш мондагия, абоиш мондагия, санузилош мондагия. Санузил яъне ки унитаз, ванна чӣ хеле ки маъқули дилтон мешавад. Хуб, исм медроем ози як хонаи дигар. Фаҳмиши ман хати ё ки ҳамин мақсади ман хати чӣ хеле хона кунам, иҷа спальня бояд шавад. Иҷа спальня бояд шавад. Дӯстони азиз, барои чӣ ман ира гуфтестам? Ҳозир ман шуморо мефаҳмонам барои чӣ ман и гапро гуфтестам. Иҷа спальня шавад ку, иҷа бо туалет дора. И комната бо туалет дора. Туалету ванна дора. Ини ойнай, и ойна жалюз мешавад. Иҷа душвой мешавад. Иҷа выход барои душ кардагиам. Балкончара барои выход душ кардагиам. Иҷа санузил унитаз мешавад. Ина санузилуш тайёрай. Хуб, термикс мемонед, чӣ мемонед, ҳамаш тайёрай. Ана аисинам нигоҳ кунед, ойна нигоҳ кунед, исинам донишгоҳай. Носири Хисрав. Центри Қирғанай ҳама ҷо баниса ина дурахшон, ҳама чӣ даступнае. Ҳамиси мебинед, тамоми Қирғана мебинед, застои кора мебинед, ҳамаи хонаи заминакира мебинед, ҳамара мебинед. Прахошкаш, масъалаи прахошкаш ҳамин медроен ку. Дӯстони азизам медроен. Представед кунед, ина Айдар дромади. Ҳамхи хона дорӣ, ламината худат кади, абоя зади. Ҳамхи хонаи зур дорӣ, ҳамхи медрои, иҷа ягон шкаф гардеробна мемонӣ. Ин иҷа шуру ягон креслау, стол, стулика ягон чӣ мемонӣ, замонавӣ да? Ҷо кушодай, канвралин партофтагиай. Ҳай хонара, каси хонара зад дам мегирад. Любой хонаша жалюз дорад. Люстра, пустра, потолок ҳамаш тайёрай. Аку ояндада як хел жалюза намефураш. Ояндада ина. Полностью полный рост метавонем ки ина ояндада нехе тамош кунем. Ойнош калон-калонай барои кӯдакои майда недоступниян. Хулосаи гап, дӯстони азиз, билетҳо рафтестанд. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Ҳамин обуна шавен, видеоро гирен, поделиться кунед. Чанд қай ки мо бисёр билета фурӯхтем, ҳамоха тезтар финал мешавад. Дӯстони азиз, билета гирифтан гирен. Билет ҳаст, ягон хивай накунем, билет ҳаст. Билет ҳамада мераса 50,000 донаи количествои билетмон. Билет ҳаст, рафтестай. Барои дастгиритон бо як бор дига ҳазор раҳмат. Хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Номери хона, номери ягай. Ассалому алайкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, шумо нағзен, созен, саломатиётон нағзай. Ини квартираи мо номери ягай. Душа нишон додем, сеша нишон додем, чорша нишон додем. Номери ягай. Бо панҷшам нишон метем. Хуб, ини квартирае ки ҳозир мо дор омадем ина сиёмка кардестем. И 4 дар хонае. Устол навайна бро омадан рафтан, потолокора бинен. Ина марамат натижной потолок Исуса ҳама. Ина яким хонаш медроем.
дӯстони азиз. Ини хе якум хонашай. Иҷа и хона 4 дар хонай, 2 ванна, 2 туалет дора. Якта душувои ванна туалет, якташ душувои ванна туалет. Инам ҷа каси зад ҳама хе мегирад. Инам ҷа холияи ваннашай. Ваннаи холи душувоиш. Иҷаш ҳоҷатхонае дӯстони азиз. Иҷа ҳоҷатхона мешавад. Хуб, дальше мерем. Иҷа як комнатаи дигар. Иҷа як комнатаи дигар. И евроазиатский стил хати кардагиам дӯстони азиз. Евроазиатский стил хати кардагиам. Хуб, иҷа метавонем ягон стол монем ё ягон чӣ монем. Иҷа как ошхона боре, овқатта мехӯрем. Иҷа кухняшай. Кухняш беҳад зурай. Наздики хонада, наздики домда. Ина нигоҳ кунед. Донишгоҳи давлати Бохтар. Ина ба номи Носири Хисрав. Ба номи Носири Хисрав. Ина донишгоҳ. Иҷа центри шаҳри Бохтарай. Метавонед ина бинед. Хонаҳо ҳамаш жалюз партусагиай. Потолокора ина нигоҳ кунед. Даро ҳамаш хайтек як намудай, ҳамаш сафедай даро. Хуб, исмаш, дӯстони азиз, исмаш полностью меҳмонхонае. Меҳмонхона я меҳмонтон меояд. Хуб, мақсади гапи мо чия якам? Мо ҳамин хонаро ҳамхе қабул кардем, ҳамхе гирифтем. Каси бубура ҳамхе метем. Ламинатша худаш мезана, абои мезана, чӣ мезана, усунша худаш мекунад. Беҳад хонаи зураи чоткияй, хитон десте. Фақат ҳамин полуш мондагия, абоиш мондагия, санузилош мондагия. Санузил яъне ки унитаз, ванна чӣ хеле ки маъқули дилтон мешавад. Хуб, исм медроем ози як хонаи дигар. Фаҳмиши ман хати ё ки ҳамин мақсади ман хати чӣ хеле хона кунам, иҷа спальня бояд шавад. Иҷа спальня бояд шавад. Дӯстони азиз, барои чӣ ман ира гуфтестам? Ҳозир ман шуморо мефаҳмонам барои чӣ ман и гапро гуфтестам. Иҷа спальня шавад ку, иҷа бо туалет дора. И комната бо туалет дора. Туалету ванна дора. Ини ойнай, и ойна жалюз мешавад. Иҷа душувой мешавад. Иҷа выход барои душ кардагиам. Балкончара барои выход душ кардагиам. Иҷа санузил унитаз мешавад. Ина санузилуш тайёрай. Хуб, термикс мемонед, чӣ мемонед, ҳамаш тайёрай. Ана аисинам нигоҳ кунед, ойна нигоҳ кунед, исинам донишгоҳай. Носири Хисрав. Центри Қирғанай ҳама ҷо баниса ина Дурахшон, ҳама чӣ даступнае. Ай ҳамиси мебинед, тамоми Қурғона мебинед, застойкора мебинед, ҳамаи хонаи заминакира мебинед, ҳамара мебинед. Прахошкаш, масъалаи прахошкаш ҳамин медроен ку. Дӯстони азиз, медроен. Представед кунед, ина Айдар дромади. Хи хона дори, ламината худат кади. Абоя хонара каси хонара зад дам мегирад. Любой хонаша жалюз дора. Люстра, пустра, потолок ҳамаш тайёрай. Аку ояндада як хел жалюза намефураш. Ояндада ина полностью полный рост метавонем ки ина ояндада нехе тамошо кунем. Ойнош калон-калонай барои кӯдакои майда недоступнеанд. Хулосаи гап, дӯстони азиз, билето рафтестанд. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Ҳамин обуна шавен, видеоро гирен, поделиться кунед. Чанд қай ки мо бисёр билета фурӯхтем, ҳамоха тестар финал мешавад. Дӯстони азиз, билета гирифтан гирен. Билет ҳаст, ягон хивай накунем, билет ҳаст. Билет ҳамада мераса 50,000 донаи количествои билетмон. Билет ҳаст, рафтестай. Барои дастгиритон бояд борига ҳазор раҳмат. Хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Номери хона, номери ягай. Ассалому алайкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, шумо нағзен, созен, саломатиётон нағзай. Ини квартираи мо номери ягай. Душа нишон додем, сеша нишон додем, чорша нишон додем. Номери ягай. Бо панҷшам нишон метем. Хуб, ини квартирае ки ҳозир мо дро омадем ина сиёмка кардестем. И 4 дар хонае. Устол навайна бро омадан рафтам, потолокора бинен. Ина марамат натижной потолок Исуса ҳама. Ина якум хонаш медроем.
дӯстони азиз. Инихе якум хонашай. Иҷа ин хона 4 дар хонаи 2 ванна, 2 туалет дорад. Якта душӯи ванна туалет, якта душӯи ванна туалет. Инам ҷа каси зад ҳамихе мегирад. Инам ҷа холияи ваннашай. Ваннаи холӣ. Душӯиш. Иҷаш ҳоҷатхонае дӯстони азиз. Иҷа ҳоҷатхона мешавад. Хуб, дальше мерем. Иҷа як комнатаи дигар. Иҷа як комнатаи дигар. И евроазиатский стил хати кардагиам дӯстони азиз. Евроазиатский стил хати кардагиам. Хуб. Иҷа метавонем ягон стол монем ё ягон чӣ монем. Иҷа как ошхона боре, авхоттар мехӯрем. Иҷа кухняшай. Кухняш беҳад зурай. Наздики хонада, наздики домда. Ина нигоҳ кунед. Донишгоҳи давлати Бохтар. Ина ба номи Носири Хисрав. Ба номи Носири Хисрав. Ина донишгоҳ. Иҷа центри шаҳри Бохтарай. Метавонед ина бинед. Хонаҳо ҳамаш жалюз партофтагиай. Потолокора ина нигоҳ кунед. Даро ҳамаш хайтек як намудай, ҳамаш сафедай. Даро. Хуб, исмаш, дӯстони азиз, исмаш полностью меҳмонхонае. Меҳмонхона я меҳмонтон меояд. Хуб, мақсади гапи мо чия яка? Мо ҳамин хонаро ҳамхе қабул кардем, ҳамхе гирифтем. Каси бубра ҳамхе метем. Ламинатша худаш мезана, абои мезана, чӣ мезана, усунша худаш мекунад. Беҳад хонаи зураи чоткияй, хитон десте. Фақат ҳамин полуш мондагия, абоиш мондагия, санузилош мондагия. Санузил яъне ки унитаз, ванна чӣ хеле ки маъқули дилтон мешавад. Хуб, исм медроем ози як хонаи дигар. Фаҳмиши ман хати ё ки ҳамин мақсади ман хати чӣ хеле хона кунам, иҷа спальня бояд шавад. Иҷа спальня бояд шавад. Дӯстони азиз, барои чӣ ман ира гуфтестам? Ҳозир ман шуморо мефаҳмонам барои чӣ ман ин гапро гуфтестам. Иҷа спальня шавад ку, иҷа бо туалет дорад. Ин комната бо туалет дорад. Туалету ванна дорад. Ини ойнай, ин ойна жалюз мешавад. Иҷа душӯбой мешавад. Иҷа выход барои душ кардагиам. Балкончара барои выход душ кардагиам. Иҷа санузил унитаз мешавад. Ина санузилуш тайёрад. Хуб, термис мемонед, чӣ мемонед, ҳамаш тайёрад. Ана аисинам нигоҳ кунед, ойна нигоҳ кунед, исинам донишгоҳай. Носири Хисрав. Центри Қирғанай ҳама ҷо баниса ина Дурахшон, ҳама чӣ даступнае. Ай ҳамиси мебинед, тамоми Қирғана мебинед, застои кора мебинед, ҳамаи хонаи заминакира мебинед, ҳамара мебинед. Прахошкаш, масъалаи прахошкаш ҳами медроен ку. Дӯстони азиз, ҳами медроен. Представед кунед, ина Айдар дромади. ҳамхи хона дорӣ, ламината худат кади, абоя зади. ҳамхи хонаи зур дорӣ, ҳамхи медрои, иҷа ягон шкаф гардероб намемонӣ. Ин иҷа хушрӯ ягон креславу стулика ягон чӣ мемонӣ, замонавӣ да? Ҷо кушодай, канвралин партофтагиай. Ҳай хонара каси хонара зад дам мегирад. Любой хонажа жалюз дорад. Люстра, пустра, потолок ҳамаш тайёрай. Аку ояндада як хел жалюза намефураш. Ояндада ина. Полностью полный рост метавонем ки ина ояндада нехе тамошо кунед. Ойнош калон-калонай барои кӯдакои майда недоступниянд. Хулосаи гап, дӯстони азиз, билетҳо рафтестанд. ҳазор раҳмат барои дастгиритон. ҳазор раҳмат барои дастгиритон. ҳамин обуна шавен, видеоро гирен, поделиться кунед. Чанд қай ки мо бисёр билета фурӯхтем, ҳамоқа тезтар финал мешавад. Дӯстони азиз, билета гирифтан гирен. Билет ҳаст. Ягон хивай накунем, билет ҳаст. Билет ҳамада мераса 50,000 донаи количествои билетмон. Билет ҳаст, рафтестай. Барои дастгиритон бо як бор дига ҳазор раҳмат. Хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Номери хона, номери ягай. Ассалому алайкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, шумо нағзен, созен, саломатиётон нағзай. Ини квартираи мо номери ягай. Душа нишон додем, сеша нишон додем, чорша нишон додем. Номери ягай. Бо панҷшам нишон метем. Хуб,
اینی کвартира که ҳози мо дар омадем ин сёмка кардем и 4 дар хонаи устол навайна бро омадан рафтан потолокро бинен ина марамат натижной потолок исуса ҳама ина яким хонаш медурем дӯстони азиз ини хе яким хонашай иҷа и хона 4 дар хонаи 2 ванна 2 туалет дора якта душовой ванна туалет якта душовой ванна туалет инам як каси зад ҳама хе мегирад инам иҷа холияи ваннашай ваннаи холӣ душовоиш иҷаш ҳоҷатхонаи дӯстони азиз иҷа ҳоҷатхона мешавад хуб дальше мерем иҷа як комнатаи дигар иҷа як комнатаи дигар и евроазиатский стил хати кардагиам дӯстони азиз евроазиатский стил хати кардагиам хуб иҷа метавонен ягон стол монен ё ягон чӣ монен иҷа как ошхона боре ош авхота мехӯрем иҷа кухняшай кухняш беҳад зурай наздики хонада наздики домда ина нигоҳ кунед донишгоҳи давлати бохтар ина ба номи носири хисрав ина донишгоҳ иҷа центри шаҳри бохтарай метавонед ина бинед хонао ҳамаш жалюз партуфтагиай потолокора ина нигоҳ кунед даро ҳамаш хайтек як намудай ҳамаш сафедай даро хуб исмаш дӯстони азиз исмаш полностью меҳмонхона я меҳмонтон меояд хуб мақсади гапи мо чия яка мо ҳами хонаро ҳамхе қабул кардем ҳамхе гирифтем каси бубра ҳамхе метем ламинатша худаш мезана абои мезана чӣ мезана усунша худаш мекунад беҳад хонаи зураи чоткияй хитон дестем фақат ҳамин полуш мондагия абоиш мондагияй санузилош мондагияй санузил яъне ки унитаз ванна чӣ хеле ки маъқули дилтон мешавад хуб исм медроем ози як хонаи дигар фаҳмиши ман хати ё ки ҳамин мақсади ман хати чӣ хел хона кунам иҷа спальня бояд шавад дӯстони азиз барои чӣ ма ира гуфтестам ҳозир ман шуморо мефаҳмонам барои чӣ ма и гапро гуфтестам иҷа спальня шава ку иҷа бо туалет дора и комната бо туалет дора туалету ванна дора ини ойна жалюз мешавад иҷа душовой мешавад иҷа выход барои душ кардагиам балкончара барои выход душ кардагиам иҷа санузил унитаз мешавад ина санузилуш тайёрай хуб термикс мемонед чӣ мемонед ҳамаш тайёрай ана аисинам нигоҳ кунед ойна нигоҳ кунед исинам донишгоҳай носири хисрав центри қирғанай ҳама ҷо баниса ина дурахшон ҳама чӣ даступнае ай ҳамиси мебинед тамоми қурғана мебинед застои кора мебинед ҳамаи хонаи заминакира мебинед ҳамара мебинед прахошкаш масъалаи прахошкаш ҳами медроен ку дӯстони азизам медроен представед кунед ина айдар дромади ҳамхи хона дорӣ ламината худат кади абоя зади ҳамхи хонаи зур дорӣ хе медрой иҷа ягон шкаф гардеробна мемонӣ ин иҷа хушру ягон креслау стулика ягон чӣ мемонӣ замонавӣ да ҷо кушодай камвралин партофтагиай хай хонара каси хонара зад дам мегирад лӯбои хонаша жалюз дора люстра пустра потолок ҳамаш тайёрай аку ояндада як хел жалюза намефураш ояндада ина полностью полный рост метавонем ки ина ояндада нехе тамошо кунем ойнош калонай барои кӯдакои майда недоступнеам хулосаи гап дӯстони азиз билетҳо рафтестанд ҳазор раҳмат барои дастгиритон ҳамин обуна шавен видеоро гирен поделиться кунед чанд қай ки мо бисёр билета фурӯхтем ҳамоқа тезтар финал мо мешавад дӯстони азиз билета гирифтан билет ҳаст ягон хивай накунем билет ҳаст билет ҳамада мераса 50 000 донаи количествои билетмон билет ҳаст рафтестай барои дастгиритон бо як бор дига ҳазор раҳмат хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон номери хона номери ягай
Ассалому алейкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, шумо нағзен созен, саломатиётон нағзай. Ини квартираи мо номери ягай. Душа нишон додем, сеша нишон додем, чорша нишон додем. Номери ягай. Бо панҷшам нишон метем. Хуб, ини квартирае ки ҳозир мо дар омадем ина сиёмка кардестем. И 4 дар хонае. Устол навайна бро омадан рафтам, потолокро бинен. Ина марамат натижной потолок Исуса ҳама. Ина яким хонаш медурем. Дӯстони азиз. Ини хе яким хонашай. Иҷа и хона 4 дар хонае, 2 ванна, 2 туалет дора. Якта душовой ванна туалет, якта душовой ванна туалет. Инам ҷа каси зад ҳама хе мегирад. Инам ҷа холияи ваннашай. Ваннаи холи душовойш. Иҷаш ҳоҷатхонае дӯстони азиз. Иҷа ҳоҷатхона мешавад. Хуб, дальше мерем. Иҷа як комнатаи дигар. Иҷа як комнатаи дигар. И евроазиатский стил хат кардагиам дӯстони азиз. Евроазиатский стил хат кардагиам. Хуб, иҷа метавонен ягон стол монен ё ягон чӣ монен. Иҷа как ошхона воре, ош авхота мехӯрен. Иҷа кухняшай. Кухняш беҳад зурай. Наздики хонада, наздики домда. Ина нигоҳ кунед, донишгоҳи давлати Бохтар. Ина ба номи Носири Хисрав. Ба номи Носири Хисрав. Ина донишгоҳ. Иҷа центри шаҳри Бохтарай. Метавонед ина бинед. Хонаҳо ҳамаш жалюз партофтагиай. Потолокора ина нигоҳ кунед. Даро ҳамаш хайтек як намудай, ҳамаш сафедай даро. Хуб, исмаш, дӯстони азиз, исмаш полностью меҳмонхонае. Меҳмонхона я меҳмонтон меояд. Хуб, мақсади гапи мо чия якам? Мо ҳамин хонаро ҳамхе қабул кардем, ҳамхе гирифтем. Каси бубра ҳамхе метем. Ламинатша худаш мезана, абои мезана, чӣ мезана, усунша худаш мекунад. Беҳад хонаи зураи чоткияй, хитон дестем. Фақат ҳамин полуш мондагия, абоиш мондагия, санузилош мондагия. Санузил яъне ки унитаз, ванна, чӣ хеле ки маъқули дилтон мешавад. Хуб, исм медуроем мози як хонаи дигар. Фаҳмиши ман хати ё ки ҳамин мақсади ман хати чӣ хел хона кунам, иҷа спальня бояд шавад. Иҷа спальня бояд шавад. Дӯстони азиз, барои чӣ ма ила гуфтестам? Ҳозир ман шуморо мефаҳмонам барои чӣ ма ин гапро гуфтестам. Иҷа спальня шава ку, иҷа бо туалет дора. И комната бо туалет дора. Туалету ванна дора. Ини ойнай, и ойна жалюз мешавад. Иҷа душовой мешавад. Иҷа выход барои душ кардагиам. Балкончара барои выход душ кардагиам. Иҷа санузил унитаз мешавад. Ина санузилуш тайёрай. Хуб, термикс мемонед, чӣ мемонед, ҳамаш тайёрай. Ана аисинам нигоҳ кунед, ойна нигоҳ кунед, исинам донишгоҳай. Носири Хисрав. Центри Қирғанай ҳама ҷо баниса ина дурахшон, ҳама чӣ даступнае. Ай ҳамиси мебинед, тамоми Қирғана мебинед, застойкора мебинед, ҳамаи хонаи заминакира мебинед, ҳамара мебинед. Прахошкаш, масъалаи прахошкаш ҳамин медроен ку. Дӯстони азиз, медроен. Представед кунед, ина Айдар дромади. ҳамхи хона дорӣ, ламината худат кади, абоя зади. ҳамхи хонаи зур дорӣ, ҳамхи медрои, иҷа ягон шкаф гардероб намемонӣ. Ин иҷа хушру ягон креслау стулика ягон чӣ мемонӣ замонавӣ да? Ҷо кушодай, камвралин партофтагиай. Ҳай хонара каси хонара зад дам мегирад. Любой хонажа жалюз дора. Люстра, пустра, потолок ҳамаш тайёрай. Аку ояндада як хел жалюза намефураш. Ояндада ина. Полный рост метавонем ки ина ояндада нехе тамошо кунед. Ойнош калон-калонай барои кӯдакои майда недоступниянд. Хулосаи гап азиз, билетҳо рафтестанд. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Ҳамин обуна шавен, видеоро гирен, поделиться кунед. Чанд қай ки мо бисёр билета фурӯхтем, ҳамоха тезтар финал мо мешавад. Дӯстони азиз, билета гирифтан гирен. Билет ҳаст, ягон қивай накунем, билет ҳаст. Билет ҳамада мераса 50,000 донаи количествои билетмон. Билет ҳаст, рафтестай. Барои дастгиритон бо як бор дига ҳазор раҳмат. Хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Номери хона, номери ягай. I wanna roll your
Ассалому алайкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, шумо нағзен, созен, саломатиётон нағзай. Ини квартираи мо номери ягай. Дыша нишон додем, сеша нишон додем, чорша нишон додем. Номери ягай. Бо панҷшам нишон метем. Хуб, ини квартирае ки ҳозир мо дар омадем ина сиёмка кардестем. И 4 дар хонае. Устол навайна бро омадан рафтам, потолокро бинен. Ина марамат натижной потолок Исуса ҳама. Ина яким хонаш медуем, дӯстони азиз. Ини хе яким хонашай. Иҷа и хона 4 дар хонае, 2 ванна, 2 туалет дора. Якта душовой ванна туалет, якта душовой ванна туалет. Ина меҷа каси зад ҳама хе мегирад. Ина меҷа холияи ваннашай. Ваннаи холи, душовойш. Иҷаш ҳоҷатхонае, дӯстони азиз. Иҷа ҳоҷатхона мешавад. Хуб, дальше мерем. Иҷа як комнатаи дигар. Иҷа як комнатаи дигар. И евроазиатский стил хати кардагиам, дӯстони азиз. Евроазиатский стил хати кардагиам. Хуб, иҷа метавонен ягон стол монен ё ягон чӣ монен. Иҷа как ошхона боре, овқатта мехӯрем. Иҷа кухняшай. Кухняш беҳад зурай. Наздики хонада, наздики домда. Ина нигоҳ кунед, донишгоҳи давлати Бохтар. Ина ба номи Носири Хисрав. Ба номи Носири Хисрав. Ина донишгоҳ. Иҷа центри шаҳри Бохтарай. Метавонед ина бинед. Хонаҳо ҳамаш жалюз партофтагиай. Потолокро ина нигоҳ кунед. Даро ҳамаш хайтек як намудай, ҳамаш сафедай даро. Хуб, исмаш, дӯстони азиз, исмаш полностью меҳмонхонае. Меҳмонхона я меҳмонтон меояд. Хуб, мақсади гапи мо чия якам? Мо ҳамин хонаро ҳамхе қабул кардем, ҳамхе гирифтем. Каси бубра ҳамхе метем. Ламинатша хидаш мезана, абои мезана, чӣ мезана, усунша хидаш мекунад. Беҳад хонаи зураи чоткияй хитон дестем. Фақат ҳамин полуш мондагия, абоиш мондагия, санузилош мондагия. Санузил яъне ки унитаз, ванна чӣ хеле ки маъқули дилтон мешавад. Хуб, исм медроем ози як хонаи дигар. Фаҳмиши ман хати ё ки ҳамин мақсади ман хати чӣ хеле хона кунам. Иҷа спальня бояд шавад. Иҷа спальня бояд шавад. Дӯстони азиз, барои чӣ ман ира гуфтестам? Ҳозир ман шуморо мефаҳмонам барои чӣ ман ин гапро гуфтестам. Иҷа спальня шавад ку, иҷа бо туалет дора. И комната бо туалет дора. Туалету ванна дора. Ини ойнае, и ойна жалюз мешавад. Иҷа душовой мешавад. Иҷа выход барои душ кардагиам. Балкончара барои выход душ кардагиам. Иҷа санузил унитаз мешавад. Ина санузилуш тайёрай. Хуб, термикс мемонед, чӣ мемонед, ҳамаш тайёрай. Ана аиснам нигоҳ кунед, ойна нигоҳ кунед, иснам донишгоҳай. Носири Хисрав. Центри Қирғанай ҳама ҷо баниса ина дурахшон ҳама чӣ даступнае. Ай ҳамиси мебинед, тамоми Қирғана мебинед, застойкора мебинед, ҳамаи хонаи заминакира мебинед, ҳамара мебинед. Прахошкаш, масъалаи прахошкаш ҳамин медроен ку. Дӯстони азиз, медроен. Представед кунед, ина Айдар дромади. ҳамхи хона дорӣ, ламината хидат кади, абоя зади. ҳамхи хонаи зур дорӣ, хе медрои, иҷа ягон шкаф гардероб намемонӣ. Ин иҷа хушру ягон креславу стулика ягон чӣ мемонӣ замонавӣ да? Ҷо кушодай, канвралин партофтагиай. Хай хонара каси хонара зад дам мегирад. Любой хонажа жалюз дора. Люстра, пустра, потолок ҳамаш тайёрай. Аку оянда да як хеле жалюза намефураш. Оянда да ина. Полностью полный рост метавонем ки ина оянда да нехи тамошо кунем. Ойнош калон-калонай барои кӯдакои майда недоступниянд. Хулосаи гап, дӯстони азиз, билетҳо рафтестанд. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Ҳамин обуна шавен, видеоро гирен, поделиться кунед. Чанд қай ки мо бисёр билета фурӯхтем, ҳамоха тестар финал мешавад. Дӯстони азиз, билета гирифтан гирен. Билет ҳаст. Ягон хивай накунем, билет ҳаст. Билет ҳамада мераса 50,000 донаи количествои билетмон. Билет ҳаст, рафтестай. Барои дастгиритон бо як бор дига ҳазор раҳмат. Хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Номери хона, номери ягай.
Ассалому алейкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, шумо нағзен созен, саломатиётон нағзай. Ини квартираи мо номери ягай. Душа нишон додем, сеша нишон додем, чорша нишон додем. Номери ягай. Бо панҷшам нишон метем. Хуб, ини квартирае ки ҳози мо дар омадем ина сиёмка кардестем. И 4 дар хонае. Устол навайна бро омадан рафтам, потолокро бинен. Ина марамат натижной потолок Исуса ҳама. Ина яким хонаш медурем, дӯстони азиз. Ини хе яким хонашай. Иҷа и хона 4 дар хонае, 2 ванна, 2 туалет дора. Якта душовой ванна туалет, якта душовой ванна туалет. Инам ҷа каси зад ҳама хе мегирад. Инам ҷа холияи ваннашай. Ваннаи холи, душовойш. Иҷаш ҳоҷатхонае, дӯстони азиз. Иҷа ҳоҷатхона мешавад. Хуб, дальше мерем. Иҷа як комнатаи дигар. Иҷа як комнатаи дигар. И евроазиатский стил хати кардагиам, дӯстони азиз. Евроазиатский стил хати кардагиам. Хуб, иҷа метавонен ягон стол монен ё ягон чӣ монен. Иҷа как ошхона боре, ош авхота мехӯрен. Иҷа кухняшай. Кухняш беҳад зурай. Наздики хонада, наздики домда. Ина нигоҳ кунед, донишгоҳи давлати Бохтар. Ина ба номи Носири Хисрав. Ба номи Носири Хисрав. Ина донишгоҳ. Иҷа центри шаҳри Бохтарай. Метавонед ина бинед. Хонаҳо ҳамаш жалюз партофтагиай. Потолокро ина нигоҳ кунед. Даро ҳамаш хайтек як намудай, ҳамаш сафедай даро. Хуб, исинаш, дӯстони азиз, исинаш полностью меҳмонхонае. Меҳмонхона я меҳмонтон меояд. Хуб, мақсади гапи мо чия яка? Мо ҳами хонаро ҳамхе қабул кардем, ҳамхе гирифтем. Каси бубра ҳамхе метем. Ламинатша хидаш мезана, абои мезана, чӣ мезана, усунша хидаш мекуна. Беҳад хонаи зураи чоткияй, хитон дестем. Фақат ҳамин полуш мондагия, абоиш мондагия, санузилош мондагия. Санузил яъне ки унитаз, ванна, чӣ хеле ки маъқули дилтон мешавад. Хуб, исм медроем мози як хонаи дигар. Фаҳмиши ман хати ё ки ҳамин мақсади ман хати чӣ хел хона кунам, иҷа спальня бояд шавад. Иҷа спальня бояд шавад. Дӯстони азиз, барои чӣ ман ила гуфтестам? Ҳозир ман шуморо мефаҳмонам барои чӣ ман и гапро гуфтестам. Иҷа спальня шава ку, иҷа бо туалет дора. И комната бо туалет дора. Туалету ванна дора. Ини ойнае, и ойна жалюз мешавад. Иҷа душовой мешавад. Иҷа выход барои душ кардагиам. Балкончара барои выход душ кардагиам. Иҷа санузил унитаз мешавад. Ина санузилуш тайёрай. Хуб, термикс мемонед, чӣ мемонед, ҳамаш тайёрай. Ана исинам нигоҳ кунед, ойна нигоҳ кунед, исинам донишгоҳай. Носири Хисрав. Центри Қирғанай ҳама ҷо баниса ина дурахшон, ҳама чӣ даступнае. Ай ҳамиси мебинед, тамоми Қурғона мебинед, застойкора мебинед, ҳамаи хонаи заминакира мебинед, ҳамара мебинед. Прахошкаш, масъалаи прахошкаш ҳами медроен ку. Дӯстони азиз, медроен. Представед кунед, ина айдар дромади. Ҳамхи хона дорӣ, ламината худат кади, абоя зади. Ҳамхи хонаи зур дорӣ, хе медрои, иҷа ягон шкаф гардероб намемонӣ. Ин иҷа хушру ягон кресло, стол, стулика, ягон чӣ мемонӣ замонавӣ да? Ҷо кушодай, камвралин партофтагиай. Хай хонара каси хонара зад дам мегирад. Любой хонажа жалюз дорад. Люстра, пустра, потолок ҳамаш тайёрай. Аку ояндада як хел жалюза намефураш. Ояндада ина. Полностью полный рост метавонем ки ина ояндада нехе тамошо кунед. Ойнош калон-калонай барои кӯдакои майда недоступниянд. Хулосаи гап, дӯстони азиз, билетҳо рафтестанд. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Ҳамин обуна шавен, видеоро гирен, поделиться кунед. Чанд қай ки мо бисёр билета фурӯхтем, ҳамоха тезтар финал мешавад. Дӯстони азиз, билета гирифтан гирен. Билет ҳаст, ягон хивай накунем, билет ҳаст. Билет ҳамада мераса 50,000 донаи количествои билетмон. Билет ҳаст, рафтестай. Барои дастгиритон бо як бор дига ҳазор раҳмат. Хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Номери хона, номери ягай. I wanna roll your world up,
Ассалому алайкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, шумо нағзен, созен, саломатиётон нағзай. Ини квартираи мо номери ягай. Дыша нишон додем, сеша нишон додем, чорша нишон додем. Номери ягай. Бо панҷшам нишон метем. Хуб, ини квартирае ки ҳозир мо дар омадем ина сиёмка кардестем. И 4 дар хонае. Устол навайна бро омадан рафтан, потолокро бинен. Ина марамат натижной потолок Исуса ҳама. Ина яким хонаш медруем. Дӯстони азиз. Ини хе яким хонашай. Иҷа и хона 4 дар хонае, 2 ванна, 2 туалет дора. Якта душовой ванна туалет, якта душовой ванна туалет. Инам ҷа каси зад ҳама хе мегирад. Инам ҷа холияи ваннашай. Ваннаи холи душовойш. Иҷаш ҳоҷатхонае дӯстони азиз. Иҷа ҳоҷатхона мешавад. Хуб, дальше мерем. Иҷа як комнатаи дигар. Иҷа як комнатаи дигар. И евроазиатский стил хати кардагиам дӯстони азиз. Евроазиатский стил хати кардагиам. Хуб, иҷа метавонем ягон стол монем ё ягон чӣ монем. Иҷа как ошхона боре, овқатта мехӯрем. Иҷа кухняшай. Кухняш беҳад зурай. Наздики хонада, наздики домда. Ина нигоҳ кунед, донишгоҳи давлати Бохтар. Ина ба номи Носири Хисрав. Ба номи Носири Хисрав. Ина донишгоҳ. Иҷа центри шаҳри Бохтарай. Метавонед ина бинед. Хонаҳо ҳамаш жалюз партусагиай. Потолокро ина нигоҳ кунед. Даро ҳамаш қайтек як намудай, ҳамаш сафедай даро. Хуб, исинаш, дӯстони азиз, исинаш полностью меҳмонхонае. Меҳмонхона я меҳмонтон меояд. Хуб, мақсади гапи мо чия якам? Мо ҳамин хонаро ҳамхе қабул кардем, ҳамхе гирифтем. Каси бубра ҳамхе метем. Ламинатша хидаш мезана, абои мезана, чӣ мезана, усунша хидаш мекунад. Беҳад хонаи зураи чоткияй, хитон десте. Фақат ҳамин полуш мондагия, абоиш мондагия, санузилош мондагия. Санузил яъне ки унитаз, ванна чӣ хеле ки маъқули дилтон мешавад. Хуб, исм медроем ози як хонаи дигар. Фаҳмиши ман хати ё ки ҳамин мақсади ман хати чӣ хеле хона кунам. Иҷа спальня бояд шавад. Иҷа спальня бояд шавад. Дӯстони азиз, барои чӣ ман ира гуфтестам? Ҳозир ман шуморо мефаҳмонам барои чӣ ман и гапро гуфтестам. Иҷа спальня шавад ку, иҷа бо туалет дора. И комната бо туалет дора. Туалету ванна дора. Ини ойнай, и ойна жалюз мешавад. Иҷа душовой мешавад. Иҷа выход барои душ кардагиам. Балкончара барои выход душ кардагиам. Иҷа санузил унитаз мешавад. Ина санузилуш тайёрай. Хуб, термикс мемонед, чӣ мемонед, ҳамаш тайёрай. Ана исинам нигоҳ кунед, ойна нигоҳ кунед, исинам донишгоҳай. Носири Хисрав. Центри Қирғанай ҳама ҷо баниса ина Дурахшон ҳама чӣ даступнае. Ай ҳамиси мебинед, тамоми Қирғана мебинед, застойкора мебинед, ҳамаи хонаи заминакира мебинед, ҳамара мебинед. Прахошкаш, масъалаи прахошкаш ҳамин медроен ку. Дӯстони азиз, медроен. Представед кунед, ина айдар дромади. ҳамхи хона дорӣ, ламината хидат кади, абоя зади. ҳамхи хонаи зур дорӣ, хе медрои, иҷа ягон шкаф гардероб намемонӣ. Ин иҷа хушру ягон креславу стулика ягон чӣ мемонӣ, замонавӣ да? Ҷо кушодай, канвралин партофагияй. Хай хонара каси хонара зад дам мегирад. Любой хонажа жалюз дора. Люстра, пустра, потолок ҳамаш тайёрай. Аку оянда да як хеле жалюза намефураш. Оянда да ина. Полностью полный рост метавонем ки ина оянда да нехе тамошо кунед. Ойнош калон-калонай барои кӯдакои майда недоступниянд. Хулосаи гап, дӯстони азиз, билетҳо рафтестанд. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Ҳамин обуна шавен, видеоро гирен, поделиться кунед. Чанд қай ки мо бисёр билета фурӯхтем, ҳамоха тезтар финал мешавад. Дӯстони азиз, билета гирифтан гирен. Билет ҳаст, ягон хивай накунем, билет ҳаст. Билет ҳамада мераса 50 000 донаи количествои билетмон. Билет ҳаст, рафтестай. Барои дастгиритон бо як бор дига ҳазор раҳмат. Хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Номери хона, номери ягай.
Ассалому алайкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, шумо нағзен, созен, саломатиётон нағзай. Ини квартираи мо номери ягай. Душа нишон додем, сеша нишон додем, чорша нишон додем. Номери ягай. Бо панҷшам нишон метем. Хуб, ини квартирае ки ҳозир мо дар омадем ина сиёмка кардестем. И 4 дар хонае. Устол навайна бро омадан рафтам, паталокура бинен. Ина марамат натижной потолок Исуса ҳама. Ина яким хонаш медруем, дӯстони азиз. Инихе яким хонашай. Иҷа и хона 4 дар хонае, 2 ванна, 2 туалет дора. Якта душовой ванна туалет, якта душовой ванна туалет. Инам ҷа каси зад ҳамихе мегирад. Инам ҷа холияи ваннашай. Ваннаи холи душовойш. Иҷаш ҳоҷатхонае, дӯстони азиз. Иҷа ҳоҷатхона мешавад. Хуб, дальше мерем. Иҷа як комнатаи дигар. Иҷа як комнатаи дигар. И евроазиатский стил хати кардагиам, дӯстони азиз. Евроазиатский стил хати кардагиам. Хуб, иҷа метавонем ягон стол монем ё ягон чӣ монем. Иҷа как ошхона боре, овқатта мехӯрем. Иҷа кухняшай. Кухняш беҳад зурай. Наздики хонада, наздики домда. Ина нигоҳ кунед, донишгоҳи давлати Бохтар. Ина ба номи Носири Хисрав. Ба номи Носири Хисрав. Ина донишгоҳ. Иҷа центри шаҳри Бохтарай. Метавонед ина бинед. Хонаҳо ҳамаш жалюз партусагиай. Потолокора ина нигоҳ кунед. Даро ҳамаш хайтек як намудай, ҳамаш сафедай даро. Хуб, исмаш, дӯстони азиз, исмаш полностью меҳмонхонае. Меҳмонхона я меҳмонтон меояд. Хуб, мақсади гапи мо чия якам? Мо ҳамин хонаро ҳамхе қабул кардем, ҳамхе гирифтем. Каси бубра ҳамхе метем. Ламинатша хидаш мезана, абои мезана, чӣ мезана, усунша хидаш мекунад. Беҳад хонаи зураи чоткияй, хитон дестем. Фақат ҳамин полуш мондагия, абоиш мондагия, санузилош мондагия. Санузил яъне ки унитаз, ванна чӣ хеле ки маъқули дилтон мешавад. Хуб, исм медроем ози як хонаи дигар. Фаҳмиши ман хати ё ки ҳамин мақсади ман хати чӣ хел хона кунам. Иҷа спальня бояд шавад. Иҷа спальня бояд шавад. Дӯстони азиз, барои чӣ ман ира гуфтестам? Ҳозир ман шуморо мефаҳмонам барои чӣ ман и гапро гуфтестам. Иҷа спальня шавад ку, иҷа бо туалет дора. И комната бо туалет дора. Туалету ванна дора. Ини ойнай, и ойна жалюз мешавад. Иҷа душовой мешавад. Иҷа выход барои душ кардагиам. Балкончара барои выход душ кардагиам. Иҷа санузил унитаз мешавад. Ина санузилуш тайёрай. Хуб, термикс мемонед, чӣ мемонед, ҳамаш тайёрай. Ана аисинам нигоҳ кунед, ойна нигоҳ кунед, исинам донишгоҳай. Носири Хисрав. Центри Қирғанай ҳама ҷо баниса ина Дурахшон ҳама чӣ даступнае. Ҳамиса мебинед, тамоми Қурғона мебинед, застойкора мебинед, ҳамаи хонаи заминакира мебинед, ҳамара мебинед. Прахошкаш, масъалаи прахошкаш ҳамин медроен ку. Дӯстони азиз, медроен. Представед кунед, ина Айдар дромади. ҳамхи хона дорӣ, ламината хидат кади, абоя зади. ҳамхи хонаи зур дорӣ, хе медрои, иҷа ягон шкаф гардероб намемонӣ. Ин иҷа хушру ягон креслау стулика ягон чӣ мемонӣ замонавӣ да? Ҷо кушодай, канвралин партофтагиай. Хай хонара каси хонара зад дам мегирад. Любой хонажа жалюз дорад. Люстра, пустра, потолок ҳамаш тайёрай. Аку оянда да як хел жалюза намефураш. Оянда да ина. Полностью полный рост метавонем ки ина оянда да нехе тамошо кунед. Ойнош калон-калонай барои кӯдакои майда недоступнеам. Хулосаи гап, дӯстони азиз, билетҳо рафтестанд. 1000 раҳмат барои дастгиритон. 1000 раҳмат барои дастгиритон. Ҳамин обуна шавен, видеоро гирен, поделиться кунед. Чанд қай ки мо бисёр билета фурӯхтем, ҳамаха тестат финал мешавад. Дӯстони азиз, билета гирифтан гирен. Билет ҳаст, ягон хивай накунем, билет ҳаст. Билет ҳамада мераса 50000 донаи количествои билетмон. Билет ҳаст, рафтестай. Барои дастгиритон бо як бор дига 1000 раҳмат. Хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Номери хона, номери ягай.
Ассалому алайкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, шумо нағзен, созен, саломатиётон нағзай. Ини квартираи мо номери ягай. Душа нишон додем, сеша нишон додем, чорша нишон додем. Номери ягай. Бо панҷшам нишон метем. Хуб, ини квартирае ки ҳозир мо дар омадем ина сиёмка кардестем. И 4 дар хонае. Устол навайна бир омадан рафтам, потолокро бинен. Ина марамат натижной потолок Исуса ҳама. Ина яким хонаш медурем. Дӯстони азиз. Ини хе яким хонашай. Иҷа и хона 4 дар хонае, 2 ванна, 2 туалет дора. Якта душовой ванна туалет, якта душовой ванна туалет. Инам ҷа каси зад ҳама хе мегирад. Инам ҷа холияи ваннашай. Ваннаи холи душовойш. Иҷаш ҳоҷатхонае дӯстони азиз. Иҷа ҳоҷатхона мешавад. Хуб, дальше мерем. Иҷа як комнатаи дигар. Иҷа як комнатаи дигар. И евроазиатский стил хати кардагиам дӯстони азиз. Евроазиатский стил хати кардагиам. Хуб, иҷа метавонен ягон стол монен ё ягон чӣ монен. Иҷа как ошхона воре, ош авхота мехӯрем. Иҷа кухняшай. Кухняш беҳад зурай. Наздики хонада, наздики домда. Ина нигоҳ кунед, донишгоҳи давлати Бохтар. Ина ба номи Носири Хисрав. Ба номи Носири Хисрав. Ина донишгоҳ. Иҷа центри шаҳри Бохтарай. Метавонед ина бинед. Хонаҳо ҳамаш жалюз партофтагиай. Потолокро ина нигоҳ кунед. Даро ҳамаш хайтек як намудай, ҳамаш сафедай. Даро. Хуб, исинаш, дӯстони азиз, исинаш полностью меҳмонхонае. Меҳмонхона я меҳмонтон меояд. Хуб, мақсади гапи мо чия яка? Мо ҳами хонаро ҳамхе қабул кардем, ҳамхе гирифтем. Каси бубра ҳамхе метем. Ламинатша худаш мезана, абои мезана, чӣ мезана, усунша худаш мекуна. Беҳад хонаи зураи чоткияй, хитон дестем. Фақат ҳамин полуш мондагия, абоиш мондагия, санузилош мондагия. Санузил яъне ки унитаз, ванна чӣ хеле ки маъқули дилтон мешавад. Хуб, исм медроем ози як хонаи дигар. Фаҳмиши ман хати ё ки ҳамин мақсади ман хати чӣ хеле хона кунам, иҷа спальня бояд шавад. Иҷа спальня бояд шавад. Дӯстони азиз, барои чӣ ман ира гуфтестам? Ҳозир ман шуморо мефаҳмонам барои чӣ ман и гапро гуфтестам. Иҷа спальня шава ку, иҷа бо туалет дора. И комната бо туалет дора. Туалету ванна дора. Ини ойнай, и ойна жалюз мешавад. Иҷа душовой мешавад. Иҷа выход барои душ кардагиам. Балкончара барои выход душ кардагиам. Иҷа санузил унитаз мешавад. Ина санузилуш тайёрай. Хуб, термикс мемонед, чӣ мемонед, ҳамаш тайёрай. Ана исинам нигоҳ кунед, ойна нигоҳ кунед, исинам донишгоҳай. Носири Хисрав. Центри Қирғанай ҳама ҷо баниса ина дурахшон ҳама чӣ даступнае. Ай ҳамиси мебинед, тамоми Қурғона мебинед, застойкора мебинед, ҳамаи хонаи заминакира мебинед, ҳамара мебинед. Прахошкаш, масъалаи прахошкаш ҳами медроен ку. Дӯстони азиз, медроен. Представед кунед, ина айдар дромади. Ҳамхи хона дорӣ, ламината худат кади, абоя зади. Ҳамхи хонаи зур дорӣ, хе медрои, иҷа ягон шкаф гардероб намемонӣ. Ин иҷа хушру ягон кресла, стол, стулика, ягон чӣ мемонӣ, замонавӣ да? Ҷо кушодай, камвралин партофтагияй. Хай хонара, каси хонара зад дам мегирад. Любой хонажа жалюз дорад. Люстра, пустра, потолок ҳамаш тайёрай. Аку ояндада як хел жалюза намефураш, ояндада ина. Полностью, полный рост, метавонем ки ина ояндада нехе тамошо кунед. Ойнош калон-калонай барои кӯдакои майда недоступнеанд. Хулосаи гап, дӯстони азиз, билетҳо рафтестанд. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Ҳаме обуна шавен, видеоро гирен, поделиться кунед. Чанд қай ки мо бисёр билета фурӯхтем, ҳамоха тезтар финал мешавад. Дӯстони азиз, билета гирифтан гирен. Билет ҳаст, ягон хивай накунем, билет ҳаст. Билет ҳамада мераса 50,000 дунае количествои билетмон. Билет ҳаст, рафтестай. Барои дастгиритон бо як бор дига ҳазор раҳмат. Хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Номери хона, номери ягай. I wanna roll your bird up,
Ассалому алайкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, шумо нағзен, созен, саломатиётон нағзай. Ини квартираи мо номери ягай. Дыша нишон додем, сеша нишон додем, чорша нишон додем. Номери ягай. Бо панҷшам нишон метем. Хуб, ини квартирае ки ҳозир мо дар омадем ина сиёмка кардистем. И 4 дар хонае. Устол навайна бро омадан рафтан, потолокро бинен. Ина марамат натижной потолок Исуса ҳама. Ина яким хонаш медурем. Дӯстони азиз. Ини хе яким хонашай. Иҷа и хона 4 дар хонае, 2 ванна, 2 туалет дора. Якта душовой ванна туалет, якта душовой ванна туалет. Инам я каси зад ҳам хе мегирад. Инам ҷа холияи ваннашай. Ваннаи холи душовойш. Иҷаш ҳоҷатхонае дӯстони азиз. Иҷа ҳоҷатхона мешавад. Хуб, дальше мерем. Иҷа як комнатаи дигар. Иҷа як комнатаи дигар. И евроазиатский стил хати кардагиам дӯстони азиз. Евроазиатский стил хати кардагиам. Хуб, иҷа метавонем ягон стол монем ё ягон чӣ монем. Иҷа как ошхона боре, овқатта мехӯрем. Иҷа кухняшай. Кухняш беҳад зурай. Наздики хонада, наздики домда. Ина нигоҳ кунед, донишгоҳи давлати Бохтар. Ина ба номи Носири Хисрав. Ба номи Носири Хисрав. Ина донишгоҳ. Иҷа центри шаҳри Бохтарай. Метавонед ина бинед. Хонаҳо ҳамаш жалюз партофтагиай. Потолокро ина нигоҳ кунед. Даро ҳамаш хайтек як намудай, ҳамаш сафедай даро. Хуб, исмаш, дӯстони азиз, исмаш полностью меҳмонхонае. Меҳмонхона я меҳмонтон меояд. Хуб, мақсади гапи мо чия яка? Мо ҳамин хонаро ҳамхе қабул кардем, ҳамхе гирифтем. Каси бубра ҳамхе метем. Ламинатша хид мезана, абои мезана, чӣ мезана, усунша. Беҳад хонаи зураи чоткияй, хитон десте. Фақат ҳамин полуш мондагия, абоиш мондагия, санузилош мондагия. Санузил яъне ки унитаз, ванна, чӣ хеле ки маъқули дилтон мешавад. Хуб, исм медуроем ози як хонаи дигар. Фаҳмиши ман хати ё ки ҳамин мақсади ман хати чӣ хел хона кунам. Иҷа спальня бояд шавад. Иҷа спальня бояд шавад. Дӯстони азиз, барои чӣ ман ира гуфтестам? Ҳозир ман шуморо мефаҳмонам барои чӣ ман ин гапҳоро гуфтестам. Иҷа спальня шавад ку иҷа бо туалет дора. И комната бо туалет дора. Туалету ванна дора. Ини ойнай, и ойна жалюз мешавад. Иҷа душовой мешавад. Иҷа выход барои душ кардагиам. Балкончара барои выход душ кардагиам. Иҷа санузил унитаз мешавад. Ина санузилуш тайёрай. Хуб, термикс мемонед, чӣ мемонед, ҳамаш тайёрай. Ана аисинам нигоҳ кунед, ойна нигоҳ кунед, исинам донишгоҳай. Носири Хисрав. Центри Қирғанай ҳама ҷо баниса дурахт ҳама чӣ даступнае. Ҳамиси мебинед, тамоми Қуръона мебинед, застои кора мебинед, ҳамаи хурмои зинбӣ ҳамаро мебинед. Прахошкаш, масъалаи прахошкаш ҳамин медуроем ку. Дӯстони азиз, ҳамин медуроем. Представед кунед, ина айдар дромади. ҳамхи хона дорӣ, ламината хидат кади, абоя зади, ҳамхи хонаи зур дорӣ, ҳамхи медурои, иҷа ягон шкаф гардеробна мемонӣ. Ин иҷа хушру ягон креслау стулика ягон чӣ мемонӣ замонавӣ да? Ҷо кушодай, камвралин партофтагиай. Ҳай хонара каси хонара зад дам мегирад. Любой хонажа жалюз дора. Люстра, пустра, потолок ҳамаш тайёрай. Аку ояндада як хел жалюза намефурад. Ояндада ина полностью полный рост метавонем ки ина ояндада нехе тамошо кунед. Ойнош калон-калонай барои кӯдакҳои майда недоступниянд. Хулосаи гап, дӯстони азиз, билетҳо рафтестанд. ҳазор раҳмат барои дастгиритон. ҳазор раҳмат барои дастгиритон. ҳамин обуна шавен, гирен поделиться кунед. Чанд қай ки мо бисёр билета фурӯхтем, ҳамоха тезтар финал мешавад. Дӯстони азиз, билета гирифтан гирен. Билет ҳаст, ягон хибаи накунем, билет ҳаст. ҳамада мераса 50 000 донаи количествои билетмон, билет ҳаст, рафтестай. Барои дастгиритон бо як бор дига ҳазор раҳмат. Хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Номери хона, номери ягай.
Ассалому алайкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, шумо нағзен созен, саломатиётон нағзай. Ини квартираи мо номери ягай. Душа нишон додем, сеша нишон додем, чорша нишон додем. Номери ягай. Бо панҷшам нишон метем. Хуб, ини квартирае ки ҳозир мо дар омадем ина сиёмка кардастем. И 4 дар хонае. Устон навайна бро омадан рафтам, потолокро бинен. Ина марамат натижной потолок Исуса ҳама. Ина яким хонаш медуем, дӯстони азиз. Ини хе яким хонашай. Иҷа и хона 4 дар хонае, 2 ванна, 2 туалет дора. Якта душовой ванна туалет, якта душовой ванна туалет. Ина меҷа каси зад ҳама хе мегирад. Ина меҷа холияи ваннашай. Ваннаи холи душовоиш. Иҷаш ҳоҷатхонае, дӯстони азиз. Иҷа ҳоҷатхона мешавад. Хуб, дальше мерем. Иҷа як комнатаи дигар. Иҷа як комнатаи дигар. И евроазиатский стил хати кардагиам, дӯстони азиз. Евроазиатский стил хати кардагиам. Хуб, иҷа метавонен ягон стол монен ё ягон чӣ монен. Иҷа как ошхона боре, овқатта мехӯрем. Иҷа кухняшай. Кухняш беҳад зурай. Наздики хонада, наздики домда. Ина нигоҳ кунед, донишгоҳи давлати Бохтар. Ина ба номи Носири Хисрав. Ба номи Носири Хисрав. Ина донишгоҳ. Иҷа центри шаҳри Бохтарай. Метавонед ина бинед. Хоно ҳамаш жалюз партофтагиай. Потолокро ина нигоҳ кунед. Даро ҳамаш хайтек як намудай даро. Хуб, исинаш, дӯстони азиз, исинаш полностью меҳмонхонае. Меҳмонхона я меҳмонтон меояд. Хуб, мақсади гапи мо чия якам? Мо ҳами хонаро ҳамхе қабул кардем, ҳамхе гирифтем. Каси бубра ҳамхе метем. Ламинатша худаш мезана, абои мезана, чӣ мезана, усунша худаш. Беҳад хонаи зураи чоткияй, хитон десте. Фақат ҳамин полуш мондагия, абоиш мондагия, санузилош мондагия. Санузил яъне ки унитаз, ванна чихели ки маъқули дилтон мешавад. Хуб, исм медуроем ози як хонаи дигар. Фаҳмиши ман хати ё ки ҳамин мақсади ман хати чӣ хел хона кунам. Иҷа спальня бояд шавад. Иҷа спальня бояд шавад. Дӯстони азиз, барои чӣ ман ига гуфтестам? Ҳозир ман шуморо мефаҳмонам барои чӣ ман ин гапро гуфтам. Иҷа спальня шава ку, иҷа бо туалет дора. И комната бо туалет дора. Туалету ванна дора. Ини ойнае, и ойна жалюз мешавад. Иҷа душовой мешавад. Иҷа выход барои душ кардагиам. Балкончара барои выход душ кардагиам. Иҷа санузил унитаз мешавад. Ина санузилуш тайёрад. Хуб, термикс мемонед, чӣ мемонед, ҳамаш тайёрад. Ана исинам нигоҳ кунед, ойна нигоҳ кунед, исинам донишгоҳ Носири Хисрав. Центри Қирғанай ҳама ҷо баниса ина дурахшон ҳама чӣ даступне. Ҳамиса мебинед, тамоми хурвана мебинед, застои кора мебинед, ҳамаи хонаи заминакира мебинед, ҳамара. Прахошкаш, масъалаи прахошкаш ҳами медуроен ку. Дӯстони азиз, ҳами медуроен. Представед кунед, ина айдар дромади. ҳамхи хона дорӣ, ламината худат кади, абоя зади. ҳамхи хонаи зур дорӣ, хе медурои, иҷа ягон шкаф гардероб намемонӣ. Ин иҷа хушру ягон креслау стулика ягон чӣ мемонӣ замонавӣ да? Ҷо кушодай, камвралин партофтагияй. Ҳай хонара каси хонара зад дам мегирад. Любой хонажа жалюз дорад. Люстра, пустра, потолок ҳамаш тайёрад. Аку ояндада як хел жалюза намефураш. Ояндада ина полностью полный рост метавонем ки ина ояндада нехе тамом кунем. Ойнош калон-калонай барои кӯдакои майда недоступнеам. Осаи гап, дӯстони азиз, билетҳо рафтестанд. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Ҳамин обуна шавен, видеоро гирен, поделиться кунед. Чанд қай ки мо бисёр билета фурӯхтем, ҳамоқа тезтар финал мешавад. Дӯстони азиз, билета гирифтан гирен. Билет ҳаст. Ягон хивай накунем, билет ҳаст. Билет ҳамада мераса 50,000 донаи количествои билетмон. Билет ҳаст, рафтестай. Барои дастгиритон бо як бор дига ҳазор раҳмат. Хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Номери хона номери ягай.
Ассалому алейкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, шумо нағзен созен, саломатиётон нағзай. Ини квартираи мо номери ягай. Душа нишон додем, сеша нишон додем, чорша нишон додем. Номери ягай. Бо панҷшам нишон метем. Хуб, ини квартирае ки ҳози мо удро омадем ина сиёмка кардестем. И 4 дар хонае. Устол навайна бро омадан рафтам, потолокро бинен. Ина марамат натижной потолок Исуса ҳама. Ина яким хонаш медруем. Дӯстони азиз. Ини хе яким хонашай. Иҷа и хона 4 дар хонае, 2 ванна, 2 туалет дора. Якта душовой ванна туалет, якта душовой ванна туалет. Инам ҷа каси зад ҳама хе мегирад. Инам ҷа холияи ваннашай. Ваннаи холи душовойш. Иҷаш ҳоҷатхонае дӯстони азиз. Иҷа ҳоҷатхона мешавад. Хуб, дальше мерем. Иҷа як комнатаи дигар. Иҷа як комнатаи дигар. И евроазиатский стил хати кардагиам дӯстони азиз. Евроазиатский стил хати кардагиам. Хуб, иҷа метавонен ягон стол монен ё ягон чӣ монен. Иҷа как ошхона боре, ош авхота мехӯрен. Иҷа кухняшай. Кухняш беҳад зурай. Наздики хонада, наздики домда. Ина нигоҳ кунед, донишгоҳи давлати Бохтар. Ина ба номи Носири Хисрав. Ба номи Носири Хисрав. Ина донишгоҳ. Иҷа центри шаҳри Бохтарай. Метавонед ина бинед. Хонаҳо ҳамаш жалюз партофтагиай. Потолокро ина нигоҳ кунед. Даро ҳамаш қайтек як намудай, ҳамаш сафедай даро. Хуб, исинаш, дӯстони азиз, исинаш полностью меҳмонхонае. Меҳмонхона я меҳмонтон меояд. Хуб, мақсади гапи мо чия яка? Мо ҳами хонаро ҳамхе қабул кардем, ҳамхе гирифтем. Каси бубра ҳамхе метем. Ламинатша худаш мезана, абои мезана, чӣ мезана, усунша худаш мекуна. Беҳад хонаи зураи чоткияй, хитон дестем. Фақат ҳамин полуш мондагия, абоиш мондагия, санузилош мондагия. Санузил яъне ки унитаз, ванна, чӣ хеле ки маъқули дилтон мешавад. Хуб, исм медроем ози як хонаи дигар. Фаҳмиши ман хати ё ки ҳамин мақсади ман хати чӣ хел хона кунам, иҷа спальня бояд шавад. Иҷа спальня бояд шавад. Дӯстони азиз, барои чӣ ма ила гуфтестам? Ҳозир ман шуморо мефаҳмонам барои чӣ ма и гапро гуфтестам. Иҷа спальня шава ку, иҷа бо туалет дора. И комната бо туалет дора. Туалету ванна дора. Ини ойнай, и ойна жалюз мешавад. Иҷа душовой мешавад. Иҷа выход барои душ кардагиам. Балкончара барои выход душ кардагиам. Иҷа санузил унитаз мешавад. Ина санузилуш тайёрай. Хуб, термикс мемонед, чӣ мемонед, ҳамаш тайёрай. Ана аисинам нигоҳ кунед, ойна нигоҳ кунед, исинам донишгоҳай. Носири Хисрав. Центри Қирғанай ҳама ҷо баниса ина дурахшон, ҳама чӣ даступнае. Ай ҳамиси мебинед, тамоми Қурғона мебинед, застои кӯра мебинед, ҳамаи хонаи заминакира мебинед, ҳамара мебинед. Прахошкаш, масъалаи прахошкаш ҳами медроен ку. Дӯстони азиз, медроен. Представед кунед, ина айдар дромади. Ҳамхи хона дорӣ, ламината худат кади, абоя зади. Ҳамхи хонаи зур дорӣ, хе медрои, иҷа ягон шкаф гардероб намемонӣ. Ин иҷа хушру ягон кресло, стол, стулика, ягон чӣ мемонӣ, замонавӣ да? Ҷо кушодай, камвралин партофтагиай. Хай хонара, каси хонара зад дам мегирад. Любой хонаша жалюз дорад. Люстра, пустра, потолок ҳамаш тайёрай. Аку ояндада як хел жалюза намефураш. Ояндада ина. Полностью, полный рост. Метавонем ки ина ояндада нехе тамошо кунед. Ойнош калон-калонай барои кӯдакои майда недоступниянд. Хулосаи гап, дӯстони азиз, билетҳо рафтестанд. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Ҳамин обуна шавен, видеоро гирен, поделиться кунед. Чанд қай ки мо бисёр билета фурӯхтем, ҳамоқа тезтар финал мо мешавад. Дӯстони азиз, билета гирифтан гирен. Билет ҳаст, ягон хивай накунем, билет ҳаст. Билет ҳамада мераса 50 000 донаи количествои билетмон. Билет ҳаст, рафтестай. Барои дастгиритон бо як бор дига ҳазор раҳмат. Хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Номери хона, номери ягай.
Ассалому алайкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, шумо нағзен созен, саломатиётон нағзай. Ини квартираи мо номери ягай. Душа нишон додем, сеша нишон додем, чорша нишон додем. Номери ягай. Бо панҷшам нишон метем. Хуб, ини квартирае ки ҳози мо дар омадем ина сиёмка кардистем. И 4 дар хонае. Устол навайна бро омадан рафтан, потолокро бинен. Ина марамат натижной потолок Исуса ҳама. Ина яким хонаш медурем, дӯстони азиз. Ини хе яким хонашай. Иҷа и хона 4 дар хонае, 2 ванна, 2 туалет дора. Якта душовой ванна туалет, якта душовой ванна туалет. Ина иҷа каси зад ҳама хе мегирад. Ина иҷа холияи ваннашай. Ваннаи холи, душовойш. Иҷаш ҳоҷатхонае, дӯстони азиз. Иҷа ҳоҷатхона мешавад. Хуб, дальше мерем. Иҷа як комнатаи дигар. Иҷа як комнатаи дигар. И евроазиатский стил хати кардагиам, дӯстони азиз. Евроазиатский стил хати кардагиам. Хуб, иҷа метавонем ягон стол монем ё ягон чӣ монем. Иҷа как ошхона боре, ош авхота мехӯрем. Иҷа кухняшай. Кухняш беҳад зурай. Наздики хонада, наздики домда. Ина нигоҳ кунед, донишгоҳи давлати Бохтар. Ина ба номи Носири Хисрав, ба номи Носири Хисрав донишгоҳ. Иҷа центри шаҳри Бохтарай. Метавонед ина бинед. Хонаҳо ҳамаш жалюз партусагиай. Потолокро ина нигоҳ кунед, даро ҳамаш тайтек як намудай, ҳамаш сафедай даро. Хуб, исинаш, дӯстони азиз, исинаш полностью меҳмонхонае. Меҳмонхона я меҳмонтон меояд. Хуб, мақсади гапи мо чия яка? Мо ҳами хонаро ҳам ки қабул кардем, ҳам ки гирифтем, каси бубра ҳам ки метем, ламинатша хидаш мезана, абои ме ҳат хонаи зураи чоткияй, хитон десте. Фақат ҳами полуш мондагия, абоиш мондагия, санузилош мондагия. Санузил яъне ки унитаз, ванна чӣ хеле ки маъқули дилтон мешавад. Хуб, исм медуроем мози як хонаи дигар, фаҳмиши ман хати ё ки ҳамин мақсади ман хати чӣ хел хона кунам, иҷа спальня бояд шавад. Иҷа спальня бояд шавад. Дӯстони азиз, барои чӣ ман ила гуфтестам? Ҳозир ман шуморо мефаҳмонам барои чӣ ман и гапро гуфтестам. Иҷа спальня шава ку, иҷа бо туалет дора. И комната бо туалет дора. Туалету ванна дора. Ини ойнаай, и ойна жалюз мешавад. Иҷа душовой мешавад. Иҷа выход барои душ кардагиам. Балкончара барои выход душ кардагиам. Иҷа санузил унитаз мешавад. Ина санузилуш тайёрай. Хуб, термикс мемонед, чӣ мемонед, ҳамаш тайёрай. Ана исинам нигоҳ кунед, ойна нигоҳ кунед, исинам донишгоҳай. Носири Хисрав. Центри Қирғанай ҳама ҷо баниса ина Дурахшон, ҳама чӣ даступнае. Ай ҳамиси мебинед, тамоми Қирғана мебинед, застойкора мебинед, ҳамаи хонаи заминакира мебинед, ҳамара мебинед. Прахошкаш, масъалаи прахошкаш ҳами медроен ку. Дӯстони азиз, медроен. Представед кунед, ина айдар дромади. Ҳамхи хона дорӣ, ламината хидат кади, абоя зади. Ҳамхи хонаи зур дорӣ, хе медрои, иҷа ягон шкаф гардероб намемонӣ. Ин иҷа хушру ягон креслау стулика ягон чӣ мемонӣ, замонавӣ да? Ҷо кушодай, камвралин партофтагиай. Хай хонара каси хонара зад дам мегирад. Любой хонажа жалюз дора. Люстра, пустра, потолок ҳамаш тайёрай. Аку оянда да полностью полный рост метавонем ки ина оянда да нехе тамошо кунем. Ойнош калон-калонай барои кӯдакои майда недоступнеам. Хулосаи гап, дӯстони азиз, билетҳо рафтестанд. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Ҳамин обуна шавен, видеоро гирен, поделиться кунед. Чанд қай ки мо бисёр билета фурӯхтем, ҳамаха тестар финал мешавад. Дӯстони азиз, билета гирифтан гирен. Билет ҳаст, ягон хивай накунем, билет ҳаст. Билет ҳамада мераса 50,000 донаи количествои билетмон. Билет ҳаст, рафтестай. Барои дастгиритон бо як бор дига ҳазор раҳмат. Хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Номери хона, номери ягай.
Ассалому алайкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, шумо нағзен, созен, саломатиётон нағзай. Ини квартираи мо номери ягай. Дыша нишон додем, сеша нишон додем, чороша нишон додем. Номери ягай. Бо панҷшам нишон метем. Хуб, ини квартирае ки ҳозир мо удро омадем ина сиёмка кардистем. И 4 дар хонае. Устол навайна бро омадан рафтам, потолокро бинен. Ина марамат натижной потолок Исуса ҳама. Ина яким хонаш медурем, дӯстони азиз. Ини хе яким хонашай. Иҷа и хона 4 дар хонае, 2 ванна, 2 туалет дора. Якта душовой ванна туалет, якта душовой ванна туалет. Инам ҷа каси зад ҳама хе мегирад. Инам ҷа холияи ваннашай. Ваннаи холи душовойш. Иҷаш ҳоҷатхонае, дӯстони азиз. Иҷа ҳоҷатхона мешавад. Хуб, дальше мерем. Иҷа як комнатаи дигар. Иҷа як комнатаи дигар. И евроазиатский стил. Иҷа метавонем ягон стол монем ё ягон чӣ монем. Иҷа как ошхона боре, овқоттар мехӯрем. Иҷа кухняшай. Кухняш беҳад зурай. Наздики ина ба номи Носири Хисрав. Ба номи Носири Хисрав. Ина донишгоҳ. Иҷа центри шаҳри Бухтарай. Метавонед ина бинед. Хоно ҳамаш жалюз партусагиай. Потолокро ина нигоҳ кунед. Даро ҳамаш хайтек як намуда, ҳамаш сафед даро. Хуб, исмаш, дӯстони азиз, исмаш полностью меҳмонхона. Меҳмонхона я меҳмонтон меояд. Хуб, мақсади гапи мо ҳами хонаро ҳам ки қабул кардем, ҳам ки гирифтем. Бубра ҳам ки метем. Ламинатша худаш мезанад, абои мезанад, чӣ мезанад, усунша худаш мекунад. Беҳад хонаи зураи чоткияй, хитон десте. Фақат ҳамин полуш мондагияй, абоиш мондагияй, санузилош мондагияй. Санузил яъне ки унитаз, ванна, чӣ хеле ки маъқули дилтон мешавад. Хуб, исм медроем ҳозир як хонаи дигар. Фаҳмиши мақсади ё ки ҳамин мақсади мақсади чӣ хеле хона кунам, иҷа спальня бояд шавад. Иҷа спальня бояд шавад. Дӯстони азиз, барои чӣ мо ира гуфтестам? Ҳозир ман шуморо мефаҳмонам барои чӣ ман и гапро гуфтестам. Иҷа спальня шава ку, иҷа бо туалет дора. И комната бо туалет дора. Туалету ванна дора. Ини ойнай, и ойна жалюз мешавад. Иҷа кончара барои выход душ кардагиам. Иҷа санузил унитаз мешавад. Ина санузилуш тайёрай. Хуб, термикс мемонед, чӣ мемонед, ҳамаш тайёрай. Ана аисинам нигоҳ кунед, ойна нигоҳ кунед, исинам донишгоҳай. Носири Хисрав. Центри Қирғанай ҳама баниса ина дурахшон ҳама чӣ даступнае. Ай ҳамиси мебинед, тамоми Қирғана мебинед, застойкора мебинед, ҳамаи хонаи заминакира мебинед, ҳамара мебинед. Прахошкаш, масъалаи прахошкаш ҳами медроен ку. Дӯстони азиз, ҳами медроен. Представед кунед, ина айдар дромади. Ҳамхи хона дорӣ, ламината худат кади, абоя зади. Ҳамхи хонаи зур дорӣ. Хе медрой ягон шкаф гардероб намемонӣ. Инҷа хушру ягон кресла, стол, стулика ягон чӣ мемонӣ замонавӣ да? Ҷо кушодай, канвралин партофтагияй. Хай хонара каси хонара зад дам мегирад. Любой хонажа жалюз дорад. Люстра, пустра, потолок ҳамаш тайёрай. Аку оянда да як хел жалюза намефураш. Оянда да ина. Полностью полный рост. Метавонем ки ина оянда да нехе тамошо кунем. Ойнош калон-калонай барои кӯдакои майда недоступниянд. Хулосаи гап, дӯстони азиз, билетҳо рафтестанд. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Ҳамин обуна шавен, видеоро гирен, поделиться кунед. Чанд қай ки мо бисёр билета фурӯхтем, ҳамоха тестар финал мо мешавад. Дӯстони азиз, билета гирифтан гирен. Билет ҳаст. Ягон хибай накунем, билет ҳаст. Билет ҳамада мераса 50,000 донаи количествои билетмон. Билет ҳаст, рафтестай. Барои дастгиритон бо як бор дига ҳазор раҳмат. Хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Номери хона Ассалому алайкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, шумо нағзен, созен, саломатиётон нағзай. Ини квартираи мо
номери ягай. Дыша нишон додем, сеша нишон додем, чорша нишон додем. Номери ягай. Бо панҷшам нишон метем. Хуб. Ини квартирае ки ҳози мо дро омадем ина сиёмка кардестем. И 4 дар хонаай. Устол навайна бро омадан рафтам, потолокро бинен. Ина марамат натижной потолок исуса ҳама. Ина яким хонаш медроем. Дӯстони азиз. Ини хе яким хонашай. Иҷа и хона 4 дар хонаай, 2 ванна, 2 туалет дора. Якта душовой ванна туалет, якта душовой ванна туалет. Инам ҷа каси зад ҳама хе мегирад. Инам ҷа холияи ваннашай. Ваннаи холи. Душовойш. Иҷаш ҳоҷатхонаи дӯстони азиз. Иҷа ҳоҷатхона мешавад. Хуб, дальше мерем. Иҷа як комнатаи дигар. Иҷа як комнатаи дигар. И евроазиатский стил хати кардагиам дӯстони азиз. Евроазиатский стил хати кардагиам. Хуб. Иҷа метавонем ягон стол монем ё ягон чӣ монем. Иҷа как ошхона боре, овқоттар мехӯрем. Иҷа кухняшай. Кухняш беҳад зурай. Наздики хонада, наздики домда. Ина нигоҳ кунед. Донишгоҳи давлати Бохтар. Ина ба номи Носири Хисрав. Ба номи Носири Хисрав. Ина донишгоҳ. Иҷа центри шаҳри Бохтарай. Метавонед ина бинед. Хоно ҳамаш жалюз партусагиай. Талокора ина нигоҳ кунед. Даро ҳамаш қайтек як намудай, ҳамаш сафедай. Даро. Хуб. Исмаш, дӯстони азиз, исмаш полностью меҳмонхонае. Меҳмонхона я меҳмонтон меояд. Хуб, мақсади гапи мо чия яка? Мо ҳамин хонаро ҳамхе қабул кардем, ҳамхе гирифтем. Каси бубра ҳамхе метем. Ламинатша худаш мезанад, абои мезанад, чӣ мезанад, усунша худаш мекунад. Беҳад хонаи зураи чоткияй, хитон дестем. Фақат ҳамин полуш мондагия, абоиш мондагия, санузилош мондагия. Санузил яъне ки унитаз, ванна хеле ки маъқули дилтон мешавад. Хуб, исм медроем ози як хонаи дигар. Фаҳмиши ман хати ё ки ҳамин мақсади ман хати чӣ хел хона кунам. Иҷа спальня бояд шавад. Иҷа спальня бояд шавад. Дӯстони азиз, барои чӣ ман ира гуфтестам? Ҳозир ман шуморо мефаҳмонам барои чӣ ман и гапро гуфтестам. Иҷа спальня шавад ку иҷа бо туалет дора. И комната бо туалет дора. Туалету ванна дора. Ини ойнай, и ойна жалюз мешавад. Иҷа душовой мешавад. Иҷа выход барои душ кардагиам. Балкончара барои выход душ кардагиам. Иҷа санузил унитаз мешавад. Ина санузилуш тайёрай. Хуб, термикс мемонед, чӣ мемонед, ҳамаш тайёрай. Ана аисинам нигоҳ кунед, ойна нигоҳ кунед, исинам донишгоҳай. Носири Хисрав. Центри Қирғанай ҳама ҷо баниса ина дурахшон ҳама чӣ даступнае. Ай ҳамин тамоми Қурбона мебинӣ, застойкора мебинӣ, ҳамаи хонаи заминдакира мебинӣ, ҳамара мебинӣ. Прахошкаш, масъалаи прахошкаш ҳамин медроем ку. Дӯстони азиз, ҳамин медроем. Представед кунед, айдар дромадӣ. ҳамхи хона дорӣ, ламината худат кадӣ, абоя задӣ. ҳамхи хонаи зур дорӣ, ҳамхи медрои, иҷа ягон шкаф гардероб намемонӣ. Ин иҷа хушрӯ ягон креславу стулика ягон чӣ мемонӣ, замонавӣ да? Ҷо кушодай, канвралин партофтагиай. Ҳай хонара каси хонара зад дам мегирад. Любой хонажа жалюз дорад. Люстра, пустра, потолок ҳамаш тайёрай. Аку оянда да як хел жалюза намефураш. Оянда да ина. Полностью полный рост метавонем ки ина оянда да нехе тамошо кунем. Ойнош калон-калонай барои кӯдакои майда недоступнеанд. Хулосаи гап, дӯстони азиз, билетҳо рафтестанд. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Ҳамин обуна шавен, ора гирен паден. Чанд қай ки мо бисёр билета фурӯхтем, ҳамоқа тезтар финал мешавад. Дӯстони азиз, билета гирифтан гирен. Билет ҳаст, ягон хивай накунем, билет ҳаст. Билет ҳамада мераса 50,000 донаи количествои билет ҳаст. Рафтестай барои дастгиритон бояд бордига. Хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Номери хона, номери ягай.
Ассалому алайкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, шумо нағзен, созен, саломатиётон нағзай. Ини квартираи мо номери ягай. Душа нишон додем, сеша нишон додем, чорша нишон додем. Номери ягай. Бо панҷшам нишон метем. Хуб. Ини квартирае ки ҳозир мо удро омадем ина сиёмка кардестем. И 4 дар хонае. Устол навайна бро омадан рафтам, паталокура бинен. Ина марамат натижной потолок Исуса ҳама. Ина яким хонаш медруем, дӯстони азиз. Инихе яким хонашай. Иҷа и хона 4 дар хонае, 2 ванна, 2 туалет дора. Якта душовой ванна туалет, якта душовой ванна туалет. Инам ҷа каси зад ҳама мегирад. Инам ҷа холияи ваннашай. Ваннаи холи душовойш. Иҷаш ҳоҷатхонае, дӯстони азиз. Иҷа ҳоҷатхона мешавад. Хуб, дальше мерем. Иҷа як комнатаи дигар. Иҷа як комнатаи дигар. И евроазиатский стил хати кардагиам, дӯстони азиз. Евроазиатский стил хати кардагиам. Хуб. Иҷа метавонем ягон стол монем ё ягон чӣ монем. Иҷа как ошхона боре, овқатта мехӯрем. Иҷа кухняшай. Кухняш беҳад наздики хонада, наздики домда. Ина нигоҳ кунед, донишгоҳи давлати Бохтар. Ина ба номи Носири Хисрав. Ба номи Носири Хисрав. Ина донишгоҳ. Иҷа центри шаҳри Бохтарай. Метавонед ина бинед. Хонаҳо ҳамаш жалюз партофтагиай. Потолокора ина нигоҳ кунед. Даро ҳамаш қайтек як намудай, ҳамаш сафедай даро. Хуб, исмаш, дӯстони азиз, исмаш полностью меҳмонхонае. Меҳмонхона я меҳмонтон меояд. Хуб, мақсади гапи мо чия якам? Мо ҳамин хонаро ҳамхе қабул кардем, ҳамхе гирифтем. Каси бубра ҳамхе метем. Ламинатша хидаш мезана, абои мезана, чӣ мезана, усунша хидаш мекунад. Беҳад хонаи зураи чоткияй, хитон десте. Фақат ҳамин полуш мондагия, абоиш мондагия, санузилош мондагия. Санузил яъне ки унитаз, ванна, чӣ хеле ки маъқули дилтон мешавад. Хуб, исм медроем ози як хонаи дигар. Фаҳмиши ман хати ё ки ҳамин мақсади ман хати чӣ хел хона кунам. Иҷа спальня бояд шавад. Иҷа спальня бояд шавад. Дӯстони азиз, барои чӣ ман ира гуфтестам? Ҳозир ман шуморо мефаҳмонам барои чӣ ман и гапро гуфтестам. Иҷа спальня шавад ку, иҷа бо туалет дора. И комната бо туалет дора. Туалету ванна дора. Ини ойнаай, и ойна жалюз мешавад. Иҷа душовой мешавад. Иҷа выход барои душ кардагиам. Балкончара барои выход душ кардагиам. Иҷа санузил унитаз мешавад. Ина санузилуш тайёрай. Хуб, термикс мемонед, чӣ мемонед, ҳамаш тайёрай. Ана аиснам нигоҳ кунед, ойна нигоҳ кунед, иснам донишгоҳай. Носири Хисрав. Центри Қирғанай ҳама ҷо бани дурахшон, ҳама чӣ даступнае. Ай ҳамиси мебинед, тамоми Қурғона мебинед, застои кора мебинед, ҳамаи хонаи заминакира мебинед, ҳамара мебинед. Прахошкаш, масъалаи прахошкаш ҳамин медроен ку. Дӯстони азиз, медроен. Представед кунед, ина Айдар дромади. ҳамхи хона дорӣ, ламината худат кади, абоя зади. ҳамхи хонаи зур дорӣ, хе медрои, иҷа ягон шкаф гардероб намемонӣ. Ин иҷа хушру ягон креслау стулика ягон чӣ мемонӣ замонавӣ да? Ҷо кушодай, канвралин партофтагиай. Хай хонара каси хонара зад дам мегирад. Любой хонажа жалюз дора. Люстра, пустра, потолок ҳамаш тайёрай. Аку ояндада як хел жалюза намефураш. Ояндада ина. Полностью полный рост метавонем ки ина ояндада нехе тамом. Ойнош калон-калонай барои кӯдакои майда недоступниянд. Хулосаи гап, дӯстони азиз, билетҳо рафтестанд. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Ҳамин обуна шавен, видеоро гирен, поделиться кунед. Чанд қай ки мо бисёр билета фурӯхтем, ҳамоха тезтар финал мешавад. Дӯстони азиз, билета гирифтан гирен. Билет ҳаст, ягон хивай накунем, билет ҳаст. Билет ҳамада мераса 50,000 донаи количествои билетмон. Билет ҳаст, рафтестай. Барои дастгиритон бо як бор дига ҳазор раҳмат. Хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Номери хона, номери ягай. Don't get over, let's get
Ассалому алейкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, шумо нағзен, созен, саломатиётон нағзай. Ини квартираи мо номери ягай. Душа нишон додем, сеша нишон додем, чорша нишон додем. Номери ягай. Бо панҷшам нишон метем. Хуб, ини квартирае ки ҳози мо дар омадем ина сиёмка кардестем. И 4 дар хонае. Устол навайна бро омадан рафтам, потолокро бинен. Ина марамат натижной потолок Исуса ҳама. Ина яким хонаш медруем. Дӯстони азиз. Ини хе яким хонашай. Иҷа и хона 4 дар хонае, 2 ванна, 2 туалет дора. Якта душовой ванна туалет, якта душовой ванна туалет. Инам ҷа каси зад ҳама хе мегирад. Инам ҷа холияи ваннашай. Ваннаи холи душовойш. Иҷаш ҳоҷатхонае дӯстони азиз. Иҷа ҳоҷатхона мешава. Хуб, дальше мерем. Иҷа як комнатаи дигар. Иҷа як комнатаи дигар. И евроазиатский стил хати кардагиам дӯстони азиз. Евроазиатский стил хати кардагиам. Хуб, иҷа метавонем ягон стол монем ё ягон чӣ монем. Иҷа как ошхона боре, ош авхота мехӯрем. Иҷа кухняшай. Кухняш беҳад зурай. Наздики хонада, наздики домда. Ина нигоҳ кунед, донишгоҳи давлати Бохтар. Ина ба номи Носири Хисрав. Ба номи Носири Хисрав. Ина донишгоҳ. Иҷа центри шаҳри Бохтарай. Метавонед ина бинед. Хоно ҳамаш жалюз партофтагиай. Потолокро ина нигоҳ кунед. Даро ҳамаш қайтек як намудай, ҳамаш сафедай даро. Хуб, исинаш, дӯстони азиз, исинаш полностью меҳмонхонае. Меҳмонхона я меҳмонтон меояд. Хуб, мақсади гапи мо чия яка? Мо ҳами хонаро ҳам ки қабул кардем, ҳам ки гирифтем, каси бубра ҳам ки метем, ламинатша худаш мезана, абои мезана, чӣ мезана, усунша худаш мекуна. Беҳад хонаи зураи чоткияй, хитон десте. Фақат ҳами полуш мондагия, абоиш мондагия, санузилош мондагия. Санузил яъне ки унитаз, ванна, чӣ хеле ки маъқули дилтон мешавад. Хуб, исм медроем ози як хонаи дигар. Фаҳмиши ман хати ё ки ҳамин мақсади ман хати чӣ хел хона кунам, иҷа спальня бояд шавад. Иҷа спальня бояд шавад. Дӯстони азиз, барои чӣ ма ира гуфтестам? Ҳозир ман шуморо мефаҳмонам барои чӣ ма и гапро гуфтестам. Иҷа спальня шава ку, иҷа бо туалет дора. И комната бо туалет дора. Ина санузлуш тайёрай. Хуб, термикс мемонед, чӣ мемонед, ҳамаш тайёрай. Ана айсинам нигоҳ кунед, ойна нигоҳ кунед, исинам донишгоҳай. Носири Хисрав. Центри Қирғанай ҳама ҷо баниса ина Дурахшон, ҳама чӣ даступнае. Ай ҳамиси мебинед, тамоми Қурғона мебинед, застои пора мебинед, ҳамаи хонаи заминакира мебинед, ҳамара мебинед. Прахошкаш, масъалаи прахошкаш ҳами медроен ку. Дӯстони азиз, ҳами медроен. Представед кунед, ина Айдар дромади. خی خونه داری، لامینات داری، خی مدروی ایجا یکون شکاف گاردیروب نمیمونی. این ایجا خشرو یکون کریسلا و ستولیکا یکون چی میمونی زمانوی ده، جو کشوده کانورالین پارتوفتاگیه. خی خونه را کسی خونه را زد دم میگیره. لوبوی خونه را جالیز داره. لوسترا پوسترا پاتال کامش تیاره. اکو اوینده ده یا خیلی جالیزا نمیفروش. اوینده ده اینا. Полностью полный рост метавонем ки ина оянда да нехе тамошо кунед. Ойнош калон-калонай барои кӯдакои майда недоступниянд. Хулосаи гап, дӯстони азиз, билетҳо рафтестанд. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Ҳамин обуна шавен, видеоро гирен, поделиться кунед. Чанд қай ки мо бисёр билета фурӯхтем, ҳамоха теста финал мешавад. Дӯстони азиз, билета гирифтан билет ҳаст, ягон хивай накунем, билет ҳаст, билет ҳамада мераса 50,000 дунае количествои билетмон, билет ҳаст, рафтестай, барои дастгиритон бояд болига ҳазор раҳмат. Хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Номери хона, номери ягай.
Ассалому алайкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, шумо нағзен, созен, саломатиётон нағзай. Ини квартираи мо номери ягай. Душа нишон додем, сеша нишон додем, чорша нишон додем. Номери ягай. Бо панҷшам нишон метем. Хуб, ини квартирае ки ҳозир мо удро омадем ина сиёмка кардестем. И 4 дар хонае. Устол навайна бро омадан рафтам, паталокура бинен. Ина марамат натижной потолок Исуса ҳама. Ина яким хонаш медруем, дӯстони азиз. Инихе яким хонашай. Иҷа и хона 4 дар хонае, 2 ванна, 2 туалет дора. Якта душовой ванна туалет, якта душовой ванна туалет. Инамҷа каси зад ҳамихе мегирад. Инамҷа холияи ваннашай. Ваннаи холи, душовойш. Иҷаш ҳоҷатхонае, дӯстони азиз. Иҷа ҳоҷатхона мешавад. Хуб, дальше мерем. Инҷа як комнатаи дигар кардагиам, дӯстони азиз. Евроазиатский стил кардагиам. Хуб, иҷа метавонен ягон стол монен ё ягон чӣ монен. Иҷа как ошхона воре, овқотта мехӯрем. Иҷа кухняшай. Кухняш беҳад зурай. Наздики хонада, наздики домда. Ина нигоҳ кунед, донишгоҳи давлати Бохтар. Ина ба номи Носири Хисрав, ба номи Носири Хисрав, ина донишгоҳ. Иҷа центри шаҳри Бохтарай. Метавонед ина бинед. Хонаҳо ҳамаш жалюз партусагиай. Паталокура ина нигоҳ кунед, дарора, даро ҳамаш хайтек як намудай, ҳамаш сафедай, даро. Хуб, исинаш, дӯстони азиз, исинаш. Сади гапи мо чия якан? Мо ҳами хонаро ҳамхе қабул кардем, ҳамхе гирифтем. Каси бубра ҳамхе метем. Ламинатша хидаш мезана, абои мезана, чӣ мезана, усунша хидаш мекунад. Беҳад хонаи зураи чоткияй, хитон дестем. Фақат ҳамин полуш мондагия, абоиш мондагия, санузилош мондагия. Санузил яъне ки унитаз, ванна, чӣ хеле ки маъқули дилтон мешавад. Хуб, исм медроем ози як хонаи дигар. Фаҳмиши мақсади ё ки ҳамин мақсади мақсади чӣ хеле хона кунам, иҷа спальня бояд шавад. Иҷа спальня бояд шавад. Дӯстони азиз, барои чӣ мо ира гуфтестам? Ҳозир ман шуморо мефаҳмонам барои чӣ ма и гапро гуфтестам. Иҷа спальня шава ку, иҷа бо туалет дора. И комната бо туалет дора. Туалету ванна дора. Ини ойнай, и ойна жалюз мешавад. Иҷа душовой мешавад. Иҷа выход барои душ кардагиам. Балкончара барои выход душ кардагиам. Иҷа санузил унитаз мешавад. Ина санузилуш тайёрай. Хуб, термикс мемонед, чӣ мемонед, ҳамаш тайёрай. Ана исинам нигоҳ кунед, ойна нигоҳ кунед, исинам дунёй. Носири Хисрав. Центри Қирғанай ҳама ҷо баниса ина дурахшон, ҳама чӣ даступнае. Ҳамис мебинед, тамоми Қирғана мебинед, застои кора мебинед, ҳамаи хонаи заминакира мебинед, ҳамара мебинед. Прахошкаш, масъалаи прахошкаш ҳами медроен ку. Дӯстони азизам медроен. Представед кунед, ина айдар дромади. Ҳамхе хона дорӣ, ламината худат кади, абоя зади. Ҳамхе хонаи зур дорӣ, ҳамхе медрои, иҷа ягон шкаф гардероб намемонӣ. Ин иҷа хушру ягон кресла, стол, стулика, ягон чӣ мемонӣ, замонавӣ да? Ҷо кушодай, камвралин партофтагияй. Ҳай хонара, каси хонара зад дам мегирад. Любой хонаша жалюз дорад. Люстра, пустра, потолок ҳамаш тайёрай. Ако ояндада як хеле жалюза намефураш, ояндада ина. Полностью, полный рост, метавонем ки ина ояндада нехе тамошо кунед. Ойнош калон-калонай барои кӯдакои майда недоступниянд. Хулосаи гап, дӯстони азиз, билетҳо рафтестанд. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Ҳамин обуна шавен, видеоро гирен, поделиться кунед. Чанд қай ки мо бисёр билета фурӯхтем, ҳамоқа тезтар финал мо мешавад. Дӯстони азиз, билета гирифтан гирен. Билет ҳаст, ягон хивай накунем, билет ҳаст. Билет ҳамада мераса 50,000 донаи количествои билетмон. Билет ҳаст, рафтестай. Барои дастгиритон бо як бор дига ҳазор раҳмат. Хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Номери хона, номери ягай. Sanki
Ассалому алейкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, шумо нағзен созен, саломатиётон нағзай. Ини квартираи мо номери ягай. Душа нишон додем, сеша нишон додем, чорша нишон додем. Номери ягай. Бо панҷшам нишон метем. Хуб, ини квартирае ки ҳозир мо дар омадем ина сиёмка кардестем. И 4 дар хонае. Устол навайна бир омадан рафтам, потолокро бинен. Ина марамат натижной потолок Исуса ҳама. Ина яким хонаш медурем, дӯстони азиз. Ини хе яким хонашай. Иҷа и хона 4 дар хонае, 2 ванна, 2 туалет дора. Якта душовой ванна туалет, якта душовой ванна туалет. Ина иҷа каси зад ҳама хе мегирад. Ина иҷа холияи ваннашай. Ваннаи холи душовойш. Иҷаш ҳоҷатхонае, дӯстони азиз. Иҷа ҳоҷатхона мешавад. Хуб, дальше мерем. Иҷа як комнатаи дигар. Иҷа як комнатаи дигар. И евроазиатский стил хати кардагиам, дӯстони азиз. Евроазиатский стил хати кардагиам. Хуб, иҷа метавонем ягон стол монем ё ягон чӣ монем. Иҷа как ошхона боре, ош авхота мехӯрем. Иҷа кухняшай. Кухняш беҳад зурай. Наздики хонада, наздики домда. Ина нигоҳ кунед, донишгоҳи давлати Бохтар. Ина ба номи Носири Хисрав. Ба номи Носири Хисрав. Ина донишгоҳ. Иҷа центри шаҳри Бохтарай. Метавонед ина бинед. Хонаҳо ҳамаш жалюз партофтагиай. Потолокро ина нигоҳ кунед. Даро ҳамаш хайтек як намудай, ҳамаш сафедай даро. Хуб, исинаш, дӯстони азиз, исинаш полностью меҳмонхонае. Меҳмонхона я меҳмонтон меояд. Хуб, мақсади гапи мо чия яка? Мо ҳамин хонаро ҳамхе қабул кардем, ҳамхе гирифтем. Каси бубра ҳамхе метем. Ламинатша худаш мезана, абои мезана, чӣ мезана, усунша худаш мекунад. Беҳад хонаи зураи чоткияй, хитон десте. Фақат ҳамин полуш мондагия, абоиш мондагия, санузилош мондагия. Санузил яъне ки унитаз, ванна, чӣ хеле ки маъқули дилтон мешавад. Хуб, исм медуроем ози як хонаи дигар. Фаҳмиши ман хати ё ки ҳамин мақсади ман хати чӣ хел хона кунам. Иҷа спальня бояд шавад. Иҷа спальня бояд шавад. Дӯстони азиз, барои чӣ ма ира гуфтестам? Ҳозир ман шуморо мефаҳмонам барои чӣ ма и гапро гуфтестам. Иҷа спальня шава ку, иҷа бо туалет дора. И комната бо туалет дора. Туалету ванна дора. Ини ойнаай, и ойна жалюз мешавад. Иҷа душовой мешавад. Иҷа выход барои душ кардагиам. Балкончара барои выход душ кардагиам. Иҷа санузил унитаз мешавад. Ина санузилуш тайёрай. Хуб, термикс мемонед, чӣ мемонед, ҳамаш тайёрай. Ана исинам нигоҳ кунед, ойна нигоҳ кунед, исинам донишгоҳай. Носири Хисрав. Центри Қирғанай ҳама ҷо баниса ина Дурахшон, ҳама чӣ даступнае. Ай ҳамиси мебинед, тамоми Қурғона мебинед, застои кӯро мебинед, ҳамаи хонаи заминакира мебинед, ҳамаро мебинед. Прахошкаш, масъалаи прахошкаш ҳами медуроен ку. Дӯстони азиз, ҳами медуроен. Представед кунед, ина айдар дромади. ҳамхи хона дорӣ, ламината худат кади, абоя зади. ҳамхи хонаи зур дорӣ, хе медурои, иҷа ягон шкаф гардероб намемонӣ. Ин иҷа хушру ягон креслау, стулика, ягон чӣ мемонӣ, замонавӣ да? Ҷо кушодай, камвралин партофтагиай. Ҳай хонара, каси хонара зад дам мегирад. Любой хонажа жалюз дорад. Люстра, пустра, потолок ҳамаш тайёрай. Аку оянда да як хел жалюза намефураш. Оянда да ина. Полностью полный рост метавонем ки ина оянда да нехе тамошо кунед. Ойнош калон-калонай барои кӯдакои майда недоступнеанд. Хулосаи гап, дӯстони азиз, билетҳо рафтестанд. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Ҳамин обуна шавен, видеоро гирен, поделиться кунед. Чанд қай ки мо бисёр билета фурӯхтем, ҳамоха тезтар финал мо мешавад. Дӯстони азиз, билета гирифтан гирен. Билет ҳаст, ягон хивай накунем, билет ҳаст. Билет ҳамада мераса 50,000 донаи количествои билетмон. Билет ҳаст, рафтестай. Барои дастгиритон бо як бор дига ҳазор раҳмат. Хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Номери
Ассалому алейкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, шумо нағзен, созен, саломатиётон нағзай. Ини квартираи мо номери ягай. Душа нишон додем, сеша нишон додем, чорша нишон додем. Номери ягай. Бо панҷшам нишон метем. Хуб. Ини квартирае ки ҳози мо удро омадем ина сиёмка кардестем. И 4 дар хонае. Устол навайна бро омадан рафтам, паталокура бинен. Ина марамат натижной потолок Исуса ҳама. Ина яким хонаш медруем, дӯстони азиз. Инихе яким хонашай. Иҷа и хона 4 дар хонае, 2 ванна, 2 туалет дора. Якта душовои ванна туалет, якта душовои ванна туалет. Инамҷа каси зад ҳамихе мегирад. Инамҷа холияи ваннашай. Ваннаи холи, душовоиш. Иҷаш ҳоҷатхонае, дӯстони азиз. Иҷа ҳоҷатхона мешавад. Хуб, дальше мерем. Инҷа як комнатаи дигар, инҷа як комнатаи дигар. И евроазиатский стил хати кардагиам, дӯстони азиз. Евроазиатский стил хати кардагиам. Хуб, иҷа метавонен ягон стол монен ё ягон чӣ монен. Иҷа как ошхона боре, ош авхота мехӯрем. Иҷа кухняшай, кухняш беҳад зурай. Наздики хонада, наздики домда. Ина нигоҳ кунед, донишгоҳи давлати Бохтар. Ина ба номи Носири Хисрав, ба номи Носири Хисрав, ина донишгоҳ. Иҷа центри, шумо нигоҳ кунед, даро ҳамаш хайтек як намуда, ҳамаш сафедай даро. Хуб, исинаш, дӯстони азиз, исинаш полностью меҳмонхона. Меҳмонхона я меҳмонтон меояд. Хуб, мақсади гапи мо чия якам? Мо ҳамин хонаро ҳамхе қабул кардем, ҳамхе гирифтем. Каси бубра ҳамхе метем. Ламинатша хидаш мезана, абои мезана, чӣ мезана, усунша хидаш мекунад. Беҳад хонаи зураи чоткияй, хитон десте. Фақат ҳамин полуш мондагия, абоиш мондагия, санузилош мондагия. Санузил яъне ки унитаз, ванна, чӣ хеле ки маъқули дилтон мешавад. Хуб, исм медроем ози як хонаи дигар. Фаҳмиши ман хати ё ки ҳамин мақсади ман хати чӣ хеле хона кунам, иҷа спальня бояд шавад. Иҷа спальня бояд шавад. Дӯстони азиз, барои чӣ ман ира гуфтестам? Ҳозир ман шуморо мефаҳмонам барои чӣ ман и гапро гуфтестам. Иҷа спальня шавад ку, иҷа бо туалет дора. И комната бо туалет дора. Туалету ванна дора. Ини ойнай, и ойна жалюз мешавад. Иҷа душовой мешавад. Иҷа выход барои душ кардагиам. Балкончара барои выход душ кардагиам. Иҷа санузил унитаз мешавад. Ина санузилуш тайёрай. Хуб, термикс мемонед, чӣ мемонед, ҳамаш тайёрай. Ана исинам нигоҳ кунед, ойна нигоҳ кунед, исинам донишгоҳай. Носири Хисрав. Центри Қирғанай ҳама ҷо баниса ина Дурахшон, ҳама чӣ даступнае. Ҳамиса мебинед, тамоми Қурғона мебинед, застои пора мебинед, ҳамаи хонаи заминакира мебинед, ҳамара мебинед. Прахошкаша, масъалаи прахош медроен ку. Дӯстони азиз, медроен. Представед кунед, ина айдар дромади. Ҳамхи хона дорӣ, ламината хидат кади, абоя зади. Ҳамхи хонаи зур дорӣ, ҳамхи медрои, иҷа ягон шкаф гардероб намемонӣ. Ин иҷа хушру ягон креслау стулика ягон чӣ мемонӣ, замонавӣ да? Ҷо кушодай, канвралин партофтагияй. Хай хонара каси хонара зад дам мегирад. Любой хонажа жалюз дора. Люстра, пустра, потолок ҳамаш тайёрай. Аку ояндада як хел жалюза намефураш. Ояндада ина. Полностью полный рост метавонем ки ина ояндада нехе тамошо кунем. Ойнош калон-калонай барои кӯдакои майда недоступниянд. Хулосаи гап, дӯстони азиз, билетҳо рафтестанд. 1000 раҳмат барои дастгиритон. 1000 раҳмат барои дастгиритон. Ҳамин обуна шавен, видеоро гирен, поделиться кунед. Чанд қай ки мо бисёр билета фурӯхтем, ҳамоха тезтар финал мо мешавад. Дӯстони азиз, билета гирифтан гирен. Билет ҳаст, ягон хивай накунем, билет ҳаст. Билет ҳамада мераса 50000 дунае количествои билетмон. Билет ҳаст, рафтестай. Барои дастгиритон бо як бор дига 1000 раҳмат. Хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Номери хона, номери ягай.
Ассалому алайкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, шумо нағзен, созен, саломатиётон нағзай. Ини квартираи мо номери ягай. Дыша нишон додем, сеша нишон додем, чорша нишон додем. Номери ягай. Бо панҷшам нишон метем. Хуб, ини квартирае ки ҳозир мо дар омадем ина сиёмка кардистем. И 4 дар хонае. Устол навайна бро омадан рафтан, потолокро бинен. Ина марамат натижной потолок Исуса ҳама. Ина яким хонаш медурем, дӯстони азиз. Ини хе яким хонашай. Иҷа и хона 4 дар хонае, 2 ванна, 2 туалет дора. Якта душовой ванна туалет, якта душовой ванна туалет. Инам я каси зад ҳам хе мегирад. Инам ҷа холияи ваннашай. Ваннаи холи душовойш. Иҷаш ҳоҷатхонае, дӯстони азиз. Иҷа ҳоҷатхона мешавад. Хуб, дальше мерем. Иҷа як комнатаи дигар. Иҷа як комнатаи дигар. И евроазиатский стил хати кардагиам, дӯстони азиз. Евроазиатский стил хати кардагиам. Хуб, иҷа метавонен ягон стол монен ё ягон чӣ монен. Иҷа как ошхона боре, овқотта мехӯрем. Иҷа кухняшай. Кухняш беҳад зурай. Наздики хонада, наздики домда. Ина нигоҳ кунед, донишгоҳи давлати Бохтар. Ина ба номи Носири Хисрав. Ба номи Носири Хисрав. Ина донишгоҳ. Иҷа центри шаҳри Бохтарай. Метавонед ина бинед. Хонаҳо ҳамаш жалюз партофтагиай. Потолокора ина нигоҳ кунед. Даро ҳамаш қайтек як намудай, ҳамаш сафедай даро. Хуб, исмаш, дӯстони азиз, исмаш полностью меҳмонхонае. Меҳмонхона я меҳмонтон меояд. Хуб, мақсади гапи мо чия якам? Мо ҳамин хонаро ҳам ки қабул кардем, ҳам ки гирифтем, каси бубра ҳам ки метем. Ламинатша худаш мезана, абои мезана, чӣ мезана, усунша худаш мекунад. Беҳад хонаи зураи чоткияй, хитон десте. Фақат ҳамин полуш мондагияй, абоиш мондагияй, санузилош мондагияй. Санузил яъне ки унитаз, ванна, чӣ хеле ки маъқули дилтон мешавад. Хуб, исм медуроем ози як хонаи дигар. Фаҳмиши ман хати ё ки ҳамин мақсади ман хати чӣ хел хона кунам, иҷа спальня бояд шавад. Иҷа спальня бояд шавад. Дӯстони азиз, барои чӣ ман ира гуфтестам? Ҳозир ман шуморо мефаҳмонам барои чӣ ман и гапро гуфтестам. Иҷа спальня шавад ку, иҷа бо туалет дора. И комната бо туалет дора. Туалету ванна дора. Ини ойнаай, и ойна жалюз мешавад. Иҷа душовой мешавад. Иҷа выход барои душ кардагиам. Балкончара барои выход душ кардагиам. Иҷа санузил унитаз мешавад. Ина санузилуш тайёрай. Хуб, термикс мемонед, чӣ мемонед, ҳамаш тайёрай. Ана аисинам нигоҳ кунед, ойна нигоҳ кунед, исинам донишгоҳай. Носири Хисрав. Центри Қирғанай ҳама ҷо баниса ина Дурахшон, ҳама чӣ даступнае. Ай ҳамиси мебинед, тамоми Қурғона мебинед, застойкора мебинед, ҳамаи хонаи заминакира мебинед, ҳамара мебинед. Прахошкаш, масъалаи прахошкаш ҳамин медроен ку. Дӯстони азиз, ҳамин медроен. Представед кунед, ина айдар дромади. ҳамхи хона дорӣ, ламината худат кади, абоя зади. ҳамхи хонаи зур дорӣ, хе медрой, иҷа ягон шкаф гардероб намемонӣ. Ин иҷа хушру ягон креслау, стулика ягон чӣ мемонӣ, замонавӣ да? Ҷо кушодай, камвралин партофтагияй. Хай хонара каси хонара зад дам мегирад. Любой хонажа жалюз дорад. Люстра, пустра, потолок ҳамаш тайёрай. Аку ояндада як хел жалюза намефураш. Ояндада ина. Полностью полный рост метавонем ки ина ояндада нехе тамошо кунед. Ойнош калон-калонай барои кӯдакои майда недоступнеанд. Хулосаи гап, дӯстони азиз, билетҳо рафтестанд. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Ҳамин обуна шавен, видеоро гирен, поделиться кунед. Чанд қай ки мо бисёр билета фурӯхтем, ҳамоха тезтар финал мешавад. Дӯстони азиз, билета гирифтан гирен. Билет ҳаст, ягон хивари накунем, билет ҳаст. Билет ҳамада мераса 50,000 донаи количествои билетмон. Билет ҳаст, рафтестай. Барои дастгиритон бо як бор дига ҳазор раҳмат. Хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Номери хона, номери ягай. I wanna roll your
Ассалому алайкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, шумо нағзен, созен, саломатиётон нағзай. Ини квартираи мо номери ягай. Душа нишон додем, сеша нишон додем, чорша нишон додем. Номери ягай. Бо панҷшам нишон метем. Хуб, ини квартирае ки ҳозир мо дар омадем ина сиёмка кардестем. И 4 дар хонае. Устол навайна бро омадан рафтан, потолокро бинен. Ина марамат натижной потолок Исуса ҳама. Ина яким хонаш медуем, дӯстони азиз. Ини хе яким хонашай. Иҷа и хона 4 дар хонае, 2 ванна, 2 туалет дора. Якта душовой ванна туалет, якта душовой ванна туалет. Инам я каси зад ҳама хе мегирад. Инам ҷа холияи ваннашай. Ваннаи холи душовойш. Иҷаш ҳоҷатхонае, дӯстони азиз. Иҷа ҳоҷатхона мешавад. Хуб, дальше мерем. Иҷа як комнатаи дигар. Иҷа як комнатаи дигар. И евроазиатский стил хати кардагиам, дӯстони азиз. Евроазиатский стил хати кардагиам. Хуб, иҷа метавонен ягон стол монен ё ягон чӣ монен. Иҷа как ошхона боре, овқотта мехӯрем. Иҷа кухняшай. Кухняш беҳад зурай. Наздики хонада, наздики домда. Ина нигоҳ кунед, донишгоҳи давлати Бохтар. Ина ба номи Носири Хисрав. Ба номи Носири Хисрав. Ина донишгоҳ. Иҷа центри шаҳри Бохтарай. Метавонед ина бинед. Хонаҳо ҳамаш жалюз партофтагиай. Потолокро ина нигоҳ кунед. Даро ҳамаш хайтек як намудай, ҳамаш сафедай даро. Хуб, исмаш, дӯстони азиз, исмаш полностью меҳмонхонае. Меҳмонхона я меҳмонтон меояд. Хуб, мақсади гапи мо чия якам? Мо ҳамин хонаро ҳам ки қабул кардем, ҳам ки гирифтем, каси бубметем, ламинатша худаш мезанад, абои мезанад, чӣ мезанад, усунша худаш мекунад. Беҳад хонаи зураи чоткияй, хитон десте. Фақат ҳамин полуш мондагия, абоиш мондагия, санузилош мондагия. Санузил яъне ки унитаз, ванна, хеле ки маъқули дилтон мешавад. Хуб, исм медуроем ози як хонаи дигар. Фаҳмиши ман хати ё ки ҳамин мақсади ман хати чӣ хел хона кунам, иҷа спальня бояд шавад. Иҷа спальня бояд шавад. Дӯстони азиз, барои чӣ ман ира гуфтестам? Ҳозир ман шуморо мефаҳмонам барои чӣ ман ин гапро гуфтестам. Иҷа спальня шавад ку, иҷа бо туалет дора. И комната бо туалет дора. Туалету ванна дора. Ини ойнай, и ойна жалюз мешавад. Иҷа душовой мешавад. Иҷа выход барои душ кардагиам. Балкончара барои выход душ кардагиам. Иҷа санузил унитаз мешавад. Ина санузилуш тайёрай. Хуб, термис мемонед, чӣ мемонед, ҳамаш тайёрай. Ана аиснам нигоҳ кунед, ойна нигоҳ кунед, иснам донишгоҳай. Носири Хисрав. Центри Қирғанай ҳама ҷо банисай дурахшон. Чӣ? Даступнае. Ай ҳамиса мебинед, тамоми Қурбона мебинед, застубини намай хонаи заминакира мебинед, ҳамара мебинед. Прахошкаш, масъалаи прахошкаш ҳами медуроен ку. Дӯстони азиз, медуроен. Представед кунед, ина айдар дромади. Хе хона дори, ламината худат кади, абоя зади. Хонаи зур дори, хе медурой, иҷа ягон шкаф гардероб намемонӣ. Ин иҷа шуру ягон кресла, стол, стулика, ягон чӣ мемонӣ, замонавӣ да? Ҷо кушодай, камвралин партофтагиай. Ҳай хонара, каси хонара зад дам мегирад. Любой хонаша жалюз дора. Люстра, пустра, потолок ҳамаш тайёрай. Аку оянда да яхел жалюза намефураш. Оянда да ина. Полностью, полный рост. Метавонем ки ина оянда да нехе тамошо кунед. Ойнош калон-калонай барои кӯдакои майда недоступниянд. Хулосаи гап, дӯстони азиз, билетҳо рафтестанд. 1000 раҳмат барои дастгиритон. 1000 раҳмат барои дастгиритон. Ҳамин обуна шавен, видеоро гирен, поделиться кунед. Чанд қай ки мо бисёр билета фурӯхтем, ҳамоқа тестар финал мешавад. Дӯстони азиз, билета гирифтан гирен. Билет ҳаст. Ягон хивай накунем, билет ҳаст. Билет ҳамада мераса 50000 донае количествои билет ҳаст. Рафтестай. Барои дастгиритон боя бор дига ҳазш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Номери хона, номери ягай.
Ассалому алейкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, шумо назарин созин саломатиётон назар. Ини квартираи мо номери ягай. Душа нишон додем, сеша нишон додем, чорша нишон додем. Номери ягай. Бо панҷшам нишон метем. Хуб, ини квартирае ки ҳозир мо дар омадем ина сиёмка кардестем. И 4 дар хона. Устон навайна бромадан рафтан потолокро бинен. Ина марамат натиҷанои потолок исуса ҳама. Ина яким хонаш медурем. Дӯстони азиз. Ини хе яким хонашай. Иҷа и хона 4 дар хона, 2 ванна, 2 туалет дора. Якта душна туалет, якта душои ванна туалет. Ина иҷа каси зад ҳама хе мегирад. Ина иҷа холияи ваннашай. Ваннаи холи. Оиш. Иҷаш ҳоҷатхонаи дӯстони азиз. Иҷа ҳоҷатхона мешавад. Хуб, дальше мерем. Иҷа як комнатаи дигар. Иҷа як комнатаи дигар. И евроазиатский стил хати кардагиам дӯстони азиз. Евроазиатский стил хати кардагиам. Хуб. Иҷа метавонен ягон стол монен ё ягон чӣ монен. Иҷа как ошхона бори, ош авхота мехӯрем. Иҷа кухняшай. Кухняш беҳад зурай. Наздики хонада, наздики домда. Ина нигоҳ кунед. Донишгоҳи давлати Бохтар. Ина ба номи Носири Хисрав. Ба номи Носири Хисрав. Ина донишгоҳ. Иҷа центри шаҳри метавонед ина бинед. Ҳамаш жалюз партусагиай. Потолокро ина нигоҳ кунед. Даро ҳамаш қайтек як намудай, ҳамаш сафедай. Даро. Хуб. Исинаш, дӯстони азиз, исинаш полностью меҳмонхонае. Меҳмонхона я меҳмонтон меояд. Хуб, мақсади гапи мо чия яка? Мо ҳамин хонаро ҳамхе қабул карда гирифтем. Каси бубра ҳамхе метем. Ламинатша хидаш мезана, абои мезана, усунша хидаш мекунад. Беҳад хонаи зураи чоткияй хитон дестем. Фақат ҳамин полуш мондагия, абоиш мондагия, санузилош мондагия. Санузил яъне ки унитаз, ванна хеле ки маъқули дилтон мешавад. Хуб, исм медуроем мози як хонаи дигар. Фаҳмиши ман хати ё ки ҳамин мақсади ман хати чихе хона кунам. Иҷа спальня бояд шавад. Иҷа спальня бояд шавад. Дӯстони азиз, барои чӣ ман ира гуфтестам? Ҳозир ман шуморо мефаҳмонам барои чӣ ман и гапро гуфтестам. Иҷа спальня шава ку, иҷа бо туалет дора. И комната бо туалет дора. Туалету ванна дора. Ини ойнай, и ойна жалюз мешавад. Иҷа душовой мешавад. Иҷа выход барои душ кардагиам. Балкончара барои выход душ кардагиам. Иҷа санузил унитаз мешавад. Ина санузилуш тайёрай. Хуб, термикс мемонед, чӣ мемонед, ҳамаш тайёрай. Ана исинам нигоҳ кунед, ойна нигоҳ кунед, исинам донишгоҳай. Носири Хисрав. Центри Қирғанай ҳама ҷо баниса ина рахшон ҳам даступнае. Ай ҳамиси мебинед, тамоми Қирғана мебинед, застуи ко, ҳамаи хонаи заминакира мебинед, ҳамара мебинед. Прахошкаш, масъалаи прахошкаш ҳамин медроен ку, дӯстони азиз ҳамин медроен. Представед кунед, ина айдар дромади. Хеле ламината хидат кади, абоя зади. Ҳамхе хонаи зур дори, хеле медрой, иҷа ягон шкаф гардеробна мемонӣ. Ин иҷа хушру ягон креслау стулика ягон чӣ мемонӣ замонавӣ да? Ҷо кушодай, канвралин партофтагиай. Ҳай хонара каси хонара зад дам мегирад. Любой хонажа жалюз дора. Люстра, пустра, потолок ҳамаш тайёрай. Аку оянда да як хеле жалюза намефураш. Оянда да ина. Полностью полный рост метавонем ки ина оянда да нехе тамошо кунед. Ойнош калон-калонай барои кӯдакои майда недоступниянд. Хулосаи гап, дӯстони азиз, билетҳо рафтестанд. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Ҳамин обуна шавен, видеоро гирен, поделиться кунед. Чанд қай ки мо бисёр билета фурӯхтем, ҳамоқа тезтар финал мешавад. Дӯстони азиз, билета гирифтан гирен. Билет ҳаст. Ягон хивай накунем, билет ҳаст. Билет ҳамада мераса 50,000 донаи количествои билетмон. Билет ҳаст, рафтестай. Барои дастгиритон бо як бор дига ҳазор раҳмат. Хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Номери хона, номери ягай.
Салом алейкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, шумо нағзен, созен, саломатиётон нағзай. Ини квартираи мо номери ягай. Дыша нишон додем, сеша нишон додем, чорша нишон додем. Номери ягай. Бо панҷшам нишон метем. Хуб. Ини квартирае ки ҳозир мо удра омадем ина сиёмка кардистем. И 4 дар хонае. Устол навайна бро омадан рафтам, потолокро бинен. Ина марамат натижной потолок Исуса ҳама. Ина яким хонаш медуем. Дӯстони азиз. Ини хе яким хонашай. Иҷа и хона 4 дар хонае, 2 ванна, 2 туалет дора. Якта душовой ванна туалет, якта душовой ванна туалет. Инам я каси зад ҳам хе мегирад. Инам ҷа холияи ваннашай. Ваннаи холи. Душовойш. Иҷаш ҳоҷатхонае дӯстони азиз. Иҷа ҳоҷатхона мешавад. Хуб. Дальше мерем. Иҷа як комнатаи дигар. Иҷа як комнатаи дигар. И евроазиатский стиль хати кардагиам дӯстони азиз. Евроазиатский стиль хати кардагиам. Хуб. Иҷа метавонем ягон стол монем ё ягон чӣ монем. Иҷа как ошхона боре, ош авхотта мехӯрем. Иҷа кухняшай. Кухняш беҳад зурай. Наздики хонада, наздики домда. Ина нигоҳ кунед. Донишгоҳи давлати Бохтар. Ина ба номи Носири Хисрав. Ба номи Носири Хисрав. Ина донишгоҳ. Иҷа центри шаҳри Бохтарай. Метавонед ина бинед. Хонаҳо ҳамаш жалюз партофтагиай. Потолокора ина нигоҳ кунед. Даро ҳамаш қайтек як намудай, ҳамаш сафедай даро. Хуб. Исмаш, дӯстони азиз, исмаш полностью меҳмонхонае. Меҳмонхона я меҳмонтон меояд. Хуб. Мақсади гапи мо чия якан? Мо ҳамин хонаро ҳамхе қабул кардем, ҳамхе гирифтем. Каси бубра ҳамхе метем. Ламинатша хидаш мезана, абои мезана, чӣ мезана, усунша хидаш мекунад. Беҳад хонаи зураи чоткияй хитон дестем. Фақат ҳамин полуш мондагия, абоиш мондагия, санузилош мондагия. Санузил яъне ки унитаз, ванна чӣ хеле ки маъқули дилтон мешавад. Хуб, исм медроем ози як хонаи дигар. Фаҳмиши ман хати ё ки ҳамин мақсади ман хати чӣ хеле хона кунам. Иҷа спальня бояд шавад. Иҷа спальня бояд шавад. Дӯстони азиз, барои чӣ ман ира гуфтестам? Ҳозир ман шуморо мефаҳмонам барои чӣ ман и гапро гуфтестам. Иҷа спальня шавад ку иҷа бо туалет дора. И комната бо туалет дора. Туалету ванна дора. Ини ойнай, и ойна жалюз мешавад. Иҷа душовой мешавад. Иҷа выход барои душ кардагиам. Балкончара барои выход душ кардагиам. Иҷа санузил унитаз мешавад. Ина санузилуш тайёрай. Хуб, термис мемонед, чӣ мемонед, ҳамаш тайёрай. Ана аиснам нигоҳ кунед, ойна нигоҳ кунед, иснам донишгоҳай. Носири Хисрав. Центри Қирғанай ҳама ҷо баниса ина дурахшон ҳама чӣ даступнае. Ай ҳамиса мебинед, тамоми Қирғана мебинед, застои кора мебинед, ҳамаи хонаи заминакира мебинед, ҳамара мебинед. Прахошкаш, масъалаи прахошкаш ҳамин медроен ку. Дӯстони азиз, ҳамин медроен. Представед кунед, ина Айдар дромади. ҳамхи хона дорӣ, ламината хидат кади, абоя зади. ҳамхи хонаи зур дорӣ, ҳамхи медрои, иҷа ягон шкаф гардероб намемонӣ. Ин иҷа хушру ягон креславу стулика ягон чӣ мемонӣ замонавӣ да? Ҷо кушодай, канвралин партофтагиай. Ҳай хонара каси хонара зад дам мегирад. Любой хонажа жалюз дора. Люстра, пустра, потолок ҳамаш тайёрай. Аку ояндада як хел жалюза намефураш. Ояндада ина. Полностью полный рост метавонем ки ина ояндада нехе тамошо кунед. Ойнош калон-калонай барои кӯдакои майда недоступнеанд. Хулосаи гап, дӯстони азиз, билетҳо рафтестанд. ҳазор раҳмат барои дастгиритон. ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Ҳамин обуна шавен, видеоро гирен, поделиться кунед. Чанд қай ки мо бисёр билета фурӯхтем, ҳамоха тезтар финал мешавад. Дӯстони азиз, билета гирифтан гирен. Билет ҳаст, ягон хивлай накунем, билет ҳаст. Билет ҳамада мераса 50 000 донаи количествои билетмон. Билет ҳаст, рафтестай. Барои дастгиритон бояд бор дига ҳазор раҳмат. Хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Номери хона, номери ягай.
Ассалому алейкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, шумо нағзен созен, саломатиётон нағзай. Ини квартираи мо номери ягай. Душа нишон додем, сеша нишон додем, чорша нишон додем. Номери ягай. Бо панҷшам нишон метем. Хуб, ини квартирае ки ҳозир мо дар омадем ина сиёмка кардестем. И 4 дар хонае. Устол навайна бир омадан рафтам, потолокро бинен. Ина марамат натижанои потолок исуса ҳама. Ина яким хонаш медурем. Дӯстони азиз. Ини хе яким хонашай. Иҷа и хона 4 дар хонае, 2 ванна, 2 туалет дора. Якта душовои ванна туалет, якта душовои ванна туалет. Инамҷа каси зад ҳамахе мегирад. Инамҷа холияи ваннашай. Ваннаи холи душовоиш. Иҷаш ҳоҷатхонае дӯстони азиз. Иҷа ҳоҷатхона мешавад. Хуб, дальше мерем. Иҷа як комнатаи дигар. Иҷа як комнатаи дигар. И евроазиатский стил хати кардагиам дӯстони азиз. Евроазиатский стил хати кардагиам. Хуб, иҷа метавонен ягон стол монен ё ягон чӣ монен. Иҷа как ошхона боре, овқатта мехӯрем. Иҷа кухняшай. Кухняш беҳад зурай. Наздики хонада, наздики домда. Ина нигоҳ кунед, донишгоҳи давлати Бохтар. Ина ба номи Носири Хисрав. Ба номи Носири Хисрав. Ина донишгоҳ. Иҷа центри шаҳри Бохтарай. Метавонед ина бинед. Хонаҳо ҳамаш жалюз партофтагиай. Потолокро ина нигоҳ кунед. Даро ҳамаш қайтек як намудай, ҳамаш сафедай. Даро. Хуб, исмаш, дӯстони азиз, исмаш полностью меҳмонхонае. Меҳмонхона я меҳмонтон меояд. Хуб, мақсади гапи мо чия яка? Мо ҳами хонаро ҳамхе қабул кардем, ҳамхе гирифтем. Каси бубра ҳамхе метем. Минатша хидаш мезана, абои мезана, усунша хидаш мекунад. Беҳонаи зураи чоткияй хитон десте. Фақат ҳамин полуш мондагия, абоиш мондагия, санузилош мондагия. Санузил яъне ки унитаз, ванна чӣ хеле ки маъқули дилтон мешавад. Хуб, исм медуроем ози як хонаи дигар. Фаҳмиши ман хати ё ки ҳамин мақсади ман хати чӣ хеле хона кунам. Иҷа спальня бояд шавад. Иҷа спальня бояд шавад. Дӯстони азиз, барои чӣ ман ира гуфтестам? Ҳозир ман шуморо мефаҳмонам барои чӣ ман и гапро гуфтестам. Иҷа спальня шавад ку. Иҷа бо туалет дора. И комната бо туалет дора. Туалету ванна дора. Ини ойнай, и ойна жалюз мешавад. Иҷа душовой мешавад. Иҷа выход барои душ кардагиам. Балкончара барои выход душ кардагиам. Иҷа санузил унитаз мешавад. Ина санузилуш тайёрай. Хуб, термис мемонед, чӣ мемонед, ҳамаш тайёрай. Ана аиснам нигоҳ кунед, ойна нигоҳ кунед, иснам донишгоҳай. Носири Хисрав. Центри Қирғанай ҳама ҷо баниса ина дура ҳама чӣ даступне. Ҳамиса мебинед, тамоми Қирғана мебинед, застойпора мебинед, ҳамаи хонаи заминакира мебинед, ҳамара мебинед. Прахошкаш, масъалаи прахошкаш ҳами медроен ку. Дӯстони азиз, ҳами медроен. Представед кунед, ина адромади. Михи хона дори, ламината хидат кади, абоя зади. Ҳамхи хонаи зур дори. Хе медрой, иҷа ягон шкаф гардероб намемонӣ. Ин иҷа хушру ягон креслау стулика ягон чӣ мемонавида. Ҷо кушодай, канвралин партофтагиай. Ҳай хонара каси хонара зад дам мегирад. Жалюз дора. Люстра, пустра, потолок ҳамаш тайёрай. Аку ояндада як хел жалюза намефураш. Ояндада ина. Полностью полный рост. Метавонем ки ина ояндада нехе тамошо кунем. Ойнош калон-калонай барои кӯдакои майда недоступне. Хулосаи гап, дӯстони азиз, билетҳо рафтестан. Раҳмат барои дастгиритон. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Ҳамин видеоро гирен, поделиться кунед. Чанд қай ки мо бисёр билета фурӯхтем, ҳамоқа тезтар финал мешавад. Дӯстони азиз, билета гирифтан гирен. Билет ҳаст. Ягон хивай накунем, билет ҳаст. Билет ҳамада мераса 50,000 донаи количествои билетмон. Билет ҳаст, рафтестай. Барои дастгиритон бояд бурдига ҳазор раҳмат. Хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Номери хона, номери ягай.
Ассалому алайкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, шумо нағзен, созен, саломатиётон нағзай. Ини квартираи мо номери ягай. Дыша нишон додем, сеша нишон додем, чорша нишон додем. Номери ягай. Бо панҷшам нишон метем. Хуб, ини квартирае ки ҳозир мо дро омадем ина сиёмка кардестем. И 4 дар хонае. Устол навайна бро омадан рафтам, паталокура бинен. Ина марамат натижной потолок Исуса ҳама. Ина яким хонаш медруем, дӯстони азиз. Инихе яким хонашай. Иҷа и хона 4 дар хонае, 2 ванна, 2 туалет дора. Якта душовои ванна туалет, якта душовои ванна туалет. Инамҷа каси зад ҳамихе мегирад. Инамҷа холияи ваннашай. Ваннаи холи, душовоиш. Иҷаш ҳоҷатхонае, дӯстони азиз. Иҷа ҳоҷатхона мешавад. Хуб, дальше мерем. Инҷа як комнатаи дигар, инҷа як комнатаи дигар. И евроазиатский стил хати кардагиам, дӯстони азиз. Евроазиатский стил хати кардагиам. Хуб, иҷа метавонен ягон стол монен ё ягон чӣ монен. Иҷа как ошхона боре, ош авхота мехӯрем. Иҷа кухняшай, кухняш беҳад зурай. Наздики хонада, наздики домда. Ина нигоҳ кунед, донишгоҳи давлати Бохтар. Ина ба номи Носири Хисрав, ба номи Носири Хисрав, ина донишгоҳ. Иҷа центри шаҳри Бохтарай. Метавонед ина бинед. Хонаҳо ҳамаш жалюз партусагиай. Потолокура ина нигоҳ кунед, даро ҳамаш қайтек як намудай, ҳамаш сафедай даро. Хуб, исинаш, дӯстони азиз, исинаш полностью меҳмонхонае. Меҳмонхона я меҳмонтон меояд. Хуб, мақсади гапи мо чия яка? Мо ҳамин хонаро ҳамхе қабул кардем, ҳамхе гирифтем. Каси бубра ҳамхе метем. Ламинатша худаш мезана, абои мезана, чӣ мезана, усунша худаш мекунад. Беҳад хонаи зураи чоткияй, хитон десте. Фақат ҳамин полуш мондагия, абоиш мондагия, санузилош мондагия. Санузил яъне ки унитаз, ванна, чӣ хеле ки маъқули дилтон мешавад. Хуб, исм медроем ози як хонаи дигар. Фаҳмиши ман хати ё ки ҳамин мақсади ман хати чӣ хел хона кунам. Иҷа спальня бояд шавад. Иҷа спальня бояд шавад. Дӯстони азиз, барои чӣ ман ира гуфтестам? Ҳозир ман шуморо мефаҳмонам барои чӣ ман и гапро гуфтестам. Иҷа спальня шавад ку, иҷа бо туалет дора. И комната бо туалет дора. Туалету ванна дора. Ини ойнаай, и ойна жалюз мешавад. Иҷа душовой мешавад. Иҷа выход барои душ кардагиам. Балкончара барои выход душ кардагиам. Иҷа санузил унитаз мешавад. Ина санузилуш тайёрай. Хуб, термикс мемонед, чӣ мемонед, ҳамаш тайёрай. Ана исинам нигоҳ кунед, ойна нигоҳ кунед, исинам донишгоҳай. Носири Хисрав. Центри Қирғанай ҳама ҷо баниса ина Дурахшон, ҳама чӣ даступнае. Ай ҳамиси мебинед, тамоми Қурғона мебинед, застои кора мебинед, ҳамаи хонаи заминакира мебинед, ҳамара мебинед. Прахошкаш, масъалаи прахошкаш ҳамин медроен ку. Дӯстони азиз, ҳамин медроен. Представед кунед, ина айдар дромади. ҳамхи хона дорӣ, ламината худат кади, абоя зади. ҳамхи хонаи зур дорӣ, ҳамхи медрои, иҷа ягон шкаф гардероб намемонӣ. Ин иҷа хушру ягон креслау, стол, стулика ягон чӣ мемонӣ, замонавӣ да? Ҷо кушодай, камвралин партофтагиай. Ҳай хонара, каси хонара зад дам мегирад. Любой хонажа жалюз дорад. Люстра, пустра, потолок ҳамаш тайёрай. Аку оянда да як хел жалюза намефураш. Оянда да ина. Полностью, полный рост. Метавонем ки ина оянда да нехе тамошо кунед. Ойнош калон-калонай барои кӯдакои майда недоступнеанд. Хулосаи гап, дӯстони азиз, билетҳо рафтестанд. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Ҳамин обуна шавен, видеоро гирен, поделиться кунед. Чанд қай ки мо бисёр билета фурӯхтем, ҳамоха тезтар финал мо мешавад. Дӯстони азиз, билета гирифтан гирен. Билет ҳаст, ягон хивай накунем, билет ҳаст. Билет ҳамада мераса 50,000 донае количествои билетмон. Билет ҳаст, рафтестай. Барои дастгиритон бо як бор дига ҳазор раҳмат. Хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Номери хона, номери ягай.
Ассалому алейкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, шумо нағзен, созен, саломатиётон нағзай. Ини квартираи мо номери ягай. Душа нишон додем, сеша нишон додем, чорша нишон додем. Номери ягай. Бо панҷшам нишон метем. Хуб, ини квартирае ки ҳозир мо дар омадем ина сиёмка кардастем. И 4 дар хонае. Устол навайна бро омадан рафтам, потолокро бинен. Ина марамат натижной потолок Исуса ҳама. Ина яким хонаш медурем. Дӯстони азиз. Инихе яким хонашай. Иҷа и хона 4 дар хонае, 2 ванна, 2 туалет дора. Якта душовой ванна туалет, якта душовой ванна туалет. Инам ҷа каси зад ҳама хе мегирад. Инам ҷа холияи ваннашай. Ваннаи холи душовойш. Иҷаш ҳоҷатхонае дӯстони азиз. Иҷа ҳоҷатхона мешавад. Хуб, дальше мерем. Иҷа як комнатаи дигар. Иҷа як комнатаи дигар. И евроазиатский стил хати кардагиам дӯстони азиз. Евроазиатский стил хати кардагиам. Хуб, иҷа метавонем ягон стол монем ё ягон чӣ монем. Иҷа как ошхона боре, овқатта мехӯрем. Иҷа кухняшай. Кухняш беҳад зурай. Наздики хонада, наздики домда. Ина нигоҳ кунед, донишгоҳи давлати Бохтар. Ина ба номи Носири Хисрав. Ба номи Носири Хисрав. Ина донишгоҳ. Иҷа центри шаҳри Бохтарай. Метавонед ина бинед. Хонаҳо ҳамаш жалюз партофтагиай. Потолокро ина нигоҳ кунед. Даро ҳамаш қайтек як намудай, ҳамаш сафедай. Даро. Хуб, исмаш, дӯстони азиз, исмаш полностью меҳмонхонае. Меҳмонхона я меҳмонтон меояд. Хуб, мақсади гапи мо чия яка? Мо ҳами хонаро ҳам ки қабул кардем, ҳам ки гирифтем, каси бубра ҳам ки метем. Ламинатша худаш мезана, ой мезана, чӣ мезана, усунша худаш мекунад. Беҳад хонаи зураи чоткияй, хитон дестем. Фақат ҳамин полуш мондагияй, абоиш мондагияй, санузилош мондагияй. Санузил яъне ки унитаз, ванна, хеле ки маъқули дилтон мешавад. Хуб, исм медуроем мози як хонаи дигар. Фаҳмиши ман хати ё ки ҳамин мақсади ман хати чӣ хел хона кунам, иҷа спальня бояд шавад. Иҷа спальня бояд шавад. Дӯстони азиз, барои чӣ ман ила гуфтестам? Ҳозир ман шуморо мефаҳмонам барои чӣ ман ин гапро гуфтестам. Иҷа спальня шава ку, иҷа бо туалет дора. И комната бо туалет дора. Ванна дора. Ини ойнаай, и ойна жалюз мешавад. Иҷа душовой мешавад. Иҷа выход барои душ кардагиам. Балкончара барои выход душ кардагиам. Иҷа санузил унитаз мешавад. Ина санузилуш тайёрай. Хуб, термикс мемонед, чӣ мемонед, ҳамаш тайёрай. Ана аиснам нигоҳ кунед, ойна нигоҳ кунед, иснам донишгоҳай. Носири Хисрав. Центри Қирғанай ҳама ҷо банса ина акшом ҳама чӣ даступнае. Ай ҳамиси мебинед, тамоми Қурғона мебинед, застойкора мебинед, ҳамаи хонаи заминакира мебинед, ҳамара мебинед. Прахошкаш, масъалаи прахошкаш ҳами медуроем ку. Дӯстони дӯроем. Представед кунед, ина айдар дромади. Ҳамхи хона дорӣ, ламината худат кади, абоя зади. Ҳамхи хонаи зур дорӣ, хе медурои, иҷа ягон шкаф гардероб намемонӣ. Ин иҷа хушру ягон креславу стулика ягон чӣ мемонӣ, замонавӣ да? Ҷо кушодай, канвралин партофтагияй. Хай хонара, каси хонара зад дам мегирад. Любой хонажа жалюз дора. Люстра, пустра, потолок ҳамаш тайёрай. Аку ояндада як хел жалюза намефураш. Ояндада ина. Полностью, полный рост. Метавонем ки ина ояндада хе тамошо кунед. Ойнош калон-калонай барои кӯдакои майда недоступниянд. Хулосаи гап, дӯстони азиз, билетҳо рафтестанд. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Ҳамин обуна шавен, видеоро гирен, поделиться кунед. Чанд қай ки мо бисёр билета фурӯхтем, ҳамоха тезтар финал мешавад. Дӯстони азиз, билета гирифтан гирен. Билет ҳаст. Ягон хивай накунем, билет ҳаст. Билет ҳамада мераса 50,000 донаи количествои билетмон. Билет ҳаст, рафтестай. Барои дастгиритон бояд борига ҳазор раҳмат. Хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Номери хона, номери ягай. I wanna roll your world up, it goes boom. Soon it all
Ассалому алейкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, шумо нағзен, созен, саломатиётон нағзай. Ини квартираи мо номери ягай. Дыша нишон додем, сеша нишон додем, чорша нишон додем. Номери ягай. Бо панҷшам нишон метем. Хуб. Ини квартирае ки ҳозир мо удро омадем ина сиёмка кардестем. И 4 дар хонае. Устол навайна бро омадан рафтам, паталокура бинен. Ина марамат натижной потолок Исуса ҳама. Ина яким хонаш медруем, дӯстони азиз. Ини хе яким хонашай. Иҷа и хона 4 дар хонае, 2 ванна, 2 туалет дора. Якта душовои ванна туалет, якта душовои ванна туалет. Ина иҷа каси зад ҳама хе мегирад. Ина иҷа холияи ваннашай. Ваннаи холи, душовоиш. Иҷаш ҳоҷатхонае, дӯстони азиз. Иҷа ҳоҷатхона мешава. Хуб, дальше мерем. Иҷа як комнатаи дигар, иҷа як комнатаи дигар. И евроазиатский стил хати кардагиам, дӯстони азиз. Евроазиатский стил хати кардагиам. Хуб, иҷа метавонен ягон стол монен ё ягон чӣ монен. Иҷа как ошхона боре, ош авхоттар мехӯрем. Иҷа кухняшай, кухняш беҳад зурай. Наздики хонада, наздики домда. Ина нигоҳ кунед, донишгоҳи давлати Бохтар. Ина ба номи Носири Хисрав, ба номи Носири Хисрав, ина донишгоҳ. Иҷа центри шаҳри Бохтарай. Метавонед ина бинед. Хонаҳо ҳамаш жалюз партофтагиай. Потолокора ина нигоҳ кунед, даро ҳамаш хайтек як намудай, ҳамаш сафедай даро. Хуб, исинаш, дӯстони азиз, исинаш полностью меҳмонхонае. Меҳмонхона я меҳмонтон меояд. Хуб, мақсади гапи мо чия яка? Мо ҳамин хонаро ҳамхе қабул кардем, ҳамхе гирифтем. Каси бубра ҳамхе метем. Ламинатша худаш мезана, абои мезана, чӣ мезана, усунша худаш мекунад. Беҳад хонаи зураи чоткияй, хитон десте. Фақат ҳамин полуш мондагияй, абоиш мондагияй, санузилош мондагияй. Санузил яъне ки унитаз, ванна, чӣ хеле ки маъқули дилтон мешавад. Хуб, исм медроем ози як хонаи дигар. Фаҳмиши ман хати ё ки ҳамин мақсади ман хати чӣ хел хона кунам. Иҷа спальня бояд шавад. Иҷа спальня бояд шавад. Дӯстони азиз, барои чӣ ман ира гуфтестам? Ҳозир ман шуморо мефаҳмонам барои чӣ ман и гапро гуфтестам. Иҷа спальня шава ку, иҷа бо туалет дора. И комната бо туалет дора. Туалету ванна дора. Ини ойнай, и ойна жалюз мешавад. Иҷа душовой мешавад. Иҷа выход барои душ кардагиам. Балкончара барои выход душ кардагиам. Иҷа санузил унитаз мешавад. Ина санузилуш тайёрай. Хуб, термикс мемонед, чӣ мемонед, ҳамаш тайёрай. Ана исинам нигоҳ кунед, ойна нигоҳ кунед, исинам донишгоҳай. Носири Хисрав. Центри Қирғана ҳама ҷо баниса, ина Дурахшон, ҳама чӣ даступнае. Ай ҳамиси мебинед, тамоми Қурғона мебинед, застои кора мебинед, ҳамаи хонаи заминакира мебинед, ҳамара мебинед. Прахошкаш, масъалаи прахошкаш ҳами медроен ку. Дӯстони азиз, медроен. Представед кунед, ина айдар дромади. Ҳамхи хона дорӣ, ламината худат кади, абоя зади. Ҳамхи хонаи зур дорӣ, ҳамхи медрои, иҷа ягон шкаф гардероб намемонӣ. Ин иҷа хушру ягон креслау, стулика, ягон чӣ мемонӣ, замонавӣ да? Ҷо кушодай, канвралин партофтагияй. Ҳай хонара, каси хонара зад дам мегирад. Любой хонажа жалюз дора. Люстра, пустра, потолок ҳамаш тайёрай. Аку ояндада як хел жалюза намефураш. Ояндада ина. Полностью, полный рост. Метавонем ки ина ояндада нехе тамошо кунед. Ойнош калон-калонай барои кӯдакои майда недоступниянд. Хулосаи гап, дӯстони азиз, билетҳо рафтестанд. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Ҳамин обуна шавен, видеоро гирен, поделиться кунед. Чанд қай ки мо бисёр билета фурӯхтем, ҳамоха тестар финал мешавад. Дӯстони азиз, билета гирифтан гирен. Билет ҳаст, ягон хивай накунем, билет ҳаст. Билет ҳамада мераса 50,000 донаи количествои билетмон. Билет ҳаст, рафтестай. Барои дастгиритон бояд бурдига ҳазор раҳмат. Хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Номери хона, номери ягай. Seni
Ассалому алейкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, шумо нағзен, созен, саломатиётон нағзай. Инираи мо номери ягай. Дыша нишон додем, сеша нишон додем, чорша нишон додем. Номери ягай. Бо панҷшам нишон метем. Хуб, ини квартирае ки ҳози мо дар омадем ина сиёмка кардистем. И 4 дар хонаай. Устол навайна бир омадан рафтам, потолокро бинен. Ина марамат натижной потолок Исуса ҳама. Ина яким хонаш медурем, дӯстони азиз. Ини хе яким хонашай. Иҷа и хона 4 дар хонаай, 2 ванна, 2 туалет дора. Якта душовой ванна туалет, якта душовой ванна туалет. Инам я каси зад ҳама хе мегирад. Инам иҷа холияи ваннашай. Ваннаи холи, душовойш. Иҷаш ҳоҷатхонаи дӯстони азиз. Иҷа ҳоҷатхона мешава. Хуб, дальше мерем. Иҷа як комнатаи дигай. Иҷа як комнатаи дигай. И евроазиатский стил хати кардагиам, дӯстони азиз. Евроазиатский стил хати кардагиам. Хуб, иҷа метавонен ягон стол монен ё ягон чӣ монен. Иҷа как ошхона воре, ош авқотта мехӯрен. Иҷа кухняшай. Кухняш беҳад зурай. Наздики хонада, наздики домда. Ина нигоҳ кунед, донишгоҳи давлати Бохтар. Ина ба номи Носири Хисрав. Ба номи Носири Хисрав. Ина донишгоҳ. Иҷа центри шаҳри Бохтарай. Метавонед ина бинед. Хонаҳо ҳамаш жалюз партофтагиай. Потолокро ина нигоҳ кунед. Даро ҳамаш хайтек як намудай, ҳамаш сафедай даро. Хуб, исмаш, дӯстони азиз, исмаш полностью меҳмонхонае. Меҳмонхона я меҳмонтон меояд. Хуб, мақсади гапи мо чия яка? Мо ҳами хонаро ҳамхе қабул кардем, ҳамхе гирифтем. Каси бубра ҳамхе метем. Ламинатша хидаш мезана, абои мезана, чӣ мезана, усунша хидаш мекуна. Беҳад хонаи зураи чоткияй, хитон дестем. Фақат ҳамин полуш мондагия, абоиш мондагия, санузилош мондагия. Санузил яъне ки унитаз, ванна, чӣ хеле ки маъқули дилтон мешавад. Хуб, исм медроем мози як хонаи дигай. Фаҳмиши ман хати ё ки ҳамин мақсади ман хати чӣ хел хона кунам. Иҷа спальня бояд шавад. Иҷа спальня бояд шавад. Дӯстони азиз, барои чӣ ма ира гуфтестам? Ҳозир ман шуморо мефаҳмонам барои чӣ ма и гапро гуфтестам. Иҷа спальня шава ку, иҷа бо туалет дора. И комната бо туалет дора. Туалету ванна дора. Ини ойнаай, и ойна жалюз мешавад. Иҷа душовой мешавад. Иҷа выход барои душ кардагиам. Балкончара барои выход душ кардагиам. Иҷа санузил унитаз мешавад. Ина санузилуш тайёрай. Хуб, термикс мемонед, чӣ мемонед, ҳамаш тайёрай. Ана аисинам нигоҳ кунед, ойна нигоҳ кунед, исинам донишгоҳай. Носири Хисрав. Центри Қирғанай ҳама ҷо баниса ина дурахшон, ҳама чӣ даступнае. Ай ҳамиси мебинед, тамоми Қирғана мебинед, застойкора мебинед, ҳамаи хонаи заминакира мебинед, ҳамара мебинед. Прахошкаш, масъалаи прахошкаш ҳами медроен ку. Дӯстони азиз, медроен. Представед кунед, ина айдар дромади. Ҳамхи хона дорӣ, ламината хидат кади, абоя зади. Ҳамхи хонаи зур дорӣ, ҳамхи медрои, иҷа ягон шкаф гардероб намемонӣ. Ин иҷа хушру ягон креслау, стулика, ягон чӣ мемонӣ, замонавӣ да? Ҷо кушодай, канвралин партофтагиай. Ҳай хонара, каси хонара зад дам мегирад. Любой хонажа жалюз дора. Люстра, пустра, потолок ҳамаш тайёрай. Аку ояндада як хел жалюза намефураш. Ояндада ина. Полностью, полный рост. Метавонем ки ина ояндада нехи тамошо кунед. Ойнош калон-калонай барои кӯдакои майда недоступниянд. Хулосаи гап, дӯстони азиз, билетҳо рафтестанд. 1000 раҳмат барои дастгиритон. 1000 раҳмат барои дастгиритон. Ҳамин обуна шавен, видеоро гирен, поделиться кунед. Чанд қай ки мо бисёр билета фурӯхтем, ҳамоқа теста финал мешавад. Дӯстони азиз, билета гирифтан гирен. Билет ҳаст. Ягон хивай накунем, билет ҳаст. Билет ҳамада мераса 50000 донаи количествои билетмон. Билет ҳаст, рафтестай. Барои дастгиритон бо як бор дига 1000 раҳмат. Хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Номери хона, номери ягай.
Ассалому алайкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, шумо нағзен, созен, саломатиётон нағзай. Ини квартираи мо номери ягай. Душа нишон додем, сеша нишон додем, чорша нишон додем. Номери ягай. Бо панҷшам нишон метем. Хуб, ини квартирае ки ҳозир мо дар омадем ина сиёмка кардестем. И 4 дар хонае. Устол навайна бро омадан рафтам, потолокро бинен. Ина марамат натижной потолок Исуса ҳама. Ина яким хонаш медруем, дӯстони азиз. Ини хе яким хонашай. Иҷа и хона 4 дар хонае, 2 ванна, 2 туалет дора. Якта душовой ванна туалет, якта душовой ванна туалет. Инам я каси зад ҳама хе мегирад. Инам ҷа холияи ваннашай. Ваннаи холи душовойш. Иҷаш ҳоҷатхонае, дӯстони азиз. Иҷа ҳоҷатхона мешавад. Хуб, дальше мерем. Иҷа як комнатаи дигар. Иҷа як комнатаи дигар. И евроазиатский стил хати кардагиам, дӯстони азиз. Евроазиатский стил хати кардагиам. Хуб, иҷа метавонен ягон стол монен ё ягон чӣ монен. Иҷа как ошхона боре, ош авхотта мехӯрен. Иҷа кухняшай. Кухняш беҳад зурай. Наздики хонада, наздики домда. Ина нигоҳ кунед, донишгоҳи давлати Бохтар. Ина ба номи Носири Хисрав. Ба номи Носири Хисрав. Ина донишгоҳ. Иҷа центри шаҳри Бохтарай. Метавонед ина бинед. Хонаҳо ҳамаш жалюз партофтагиай. Потолокро ина нигоҳ кунед. Даро ҳамаш хайтек як намудай, ҳамаш сафедай даро. Хуб, исмаш, дӯстони азиз, исмаш полностью меҳмонхонае. Меҳмонхона я меҳмонтон меояд. Хуб, мақсади гапи мо чия якам? Мо ҳамин хонаро ҳамхе қабул кардем, ҳамхе гирифтем. Каси бубра ҳамхе метем. Ламинатша худаш мезана, абои мезана, чӣ мезана, усунша худаш мекунад. Беҳад хонаи зураи чоткияй, хитон дестем. Фақат ҳамин полуш мондагия, абоиш мондагия, санузилош мондагия. Санузил яъне ки унитаз, ванна чӣ хеле ки маъқули дилтон мешавад. Хуб, исм медроем ози як хонаи дигар. Фаҳмиши ман хати ё ки ҳамин мақсади ман хати чӣ хел хона кунам, иҷа спальня бояд шавад. Иҷа спальня бояд шавад. Дӯстони азиз, барои чӣ мо ила гуфтестам? Ҳозир ман шуморо мефаҳмам. Комната бо туалет дора. Туалету ванна дора. Ини ойнаай, и ойна жалес мешавад. Иҷа душовой мешавад. Иҷа выход барои душ кардагиам. Балкончара барои выход душ кардагиам. Иҷа санузил унитаз мешавад. Ина санузилуш тайёрай. Хуб, термикс мемонед, чӣ мемонед, ҳамаш тайёрай. Ана аиснам нигоҳ кунед, ойна нигоҳ кунед, иснам донишгоҳай. Носири Хисрав. Центри Қирғанай ҳама ҷо баниса ина дурахшон ҳама чӣ даступнае. Ай ҳамиса мебинед, тамоми Қирғана мебинед, застойкора мебинед, ҳамаи хонаи заминакира мебинед, ҳамара мебинед. Прахошкаш, масъалаи прахошкаш ҳамин медроен ку. Медроен, представед кунед, ина айдар дромади. ҳамхи хона дорӣ, ламината худат кади, абоя зади. ҳамхи хонаи зур дорӣ, ҳамхи медрои, иҷа ягон шкаф гардеробна мемонӣ. Ин иҷа хушрӯ ягон креслау стулика ягон чӣ мемонӣ замонавӣ да? Ҷо кушодай, канвралин партофтагиай. Ҳай хонара каси хонара зад дам мегирад. Любой хонаша жалюз дорад. Люстра, пустра, потолок ҳамаш тайёрай. Аку оянда да як хел жалюза намефураш. Оянда да ина. Полностью полный рост метавонем ки ина оянда да нехе тамошо кунед. Ойнош калон-калонай барои гудакҳои майда недоступнеанд. Хулосаи гап, дӯстони азиз, билетҳо рафтестанд. ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Ҳамин обуна шавен, гирен патнед. Чанд қай ки мо бисёр билета фурӯхтем, ҳамоқа теста финал мешавад. Дӯстони азиз, билета гирифтан билет ҳаст. Ягон хивай накунем, билет ҳаст. Билет ҳамада мераса 50 000 донаи количествои билетмон. Билет ҳаст, рафте. Барои дастгиритон бояд бурдига ҳазор раҳмат. Ба канали ман аз Тоҷикистон. Номери ягай.
Ассалому алайкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, шумо нағзен, созен, саломатиётон нағзай. Ини квартираи мо номери ягай. Душа нишон додем, сеша нишон додем, чорша нишон додем. Номери ягай. Бо панҷшам нишон метем. Хуб, ини квартирае ки ҳозир мо дар омадем ина сиёмка кардестем. И 4 дар хонае. Устол навайна бро омадан рафтам, потолокро бинен. Ина марама натижной потолок Исуса ҳама. Ина яким хонаш медурем. Дӯстони азиз. Ини яким хонашай. Иҷа и хона 4 дар хонае, 2 ванна, 2 туалет дора. Як